Ба эфири оилавии мо. Гӯшти? Шиканеску. Биёед, ҳама каса зодрӯз. Фаридун Кулобӣ шидаи тамом. Фаридуни Кулобӣ. СС ва алайкум ассалом. Самира Самирчи ва алайкум ассалом. Хуш омадед. 20 нафар 5 та лайк. Диле ва алайкум ассалом. Ман ҳастам. Ҳасти, ҳасти СС. Табрик. Салом алайк Муҳаммад ва алайкум ассалом. Касе табрик гуфт, худо ҷавоб деҳ. Муборак бошад. Бо иштиҳои таом. Раҳмат. Инам хеле хай бо Фаридун, Фариза ва шефи день рожденидор шумо суҳбат карда меистед. Ма бошам мерам. Айдуми Язнара табрикот мекунам. Табрикатон мекунам. Раҳмат. Салом апасозен, шукронаи худо соз Сумайя, хуш омадед. Таваллуди кияй? СМ таваллуди шавҳарам. Зодрӯз муборак. Шефи хона кӣ мешохавай? Хира эфир. Качествора туғри ку хай телефони ман хелай насиб боша. Во. Аввал салому дуруди бепоён ай номи ғарибо бобои ҳоҷӣ. Фирдавс. Фирдавс чӣ мегуфтам? Фирдавс киллер. Киллер. Бишакенаш. Салом акаи ҷон, апаи ҷон, зодрӯз муборак бошад. Ҳамеша солим ва тансиҳат ва хонаобод бошед. Раҳмат. Салом ба ҳама. Табрик. Дар нес хуш омадед, додар. Хуш омадед, хуш омадед, хуш омадед. Салом алейк. Апаҷон, зодрӯзи Язна муборак шавад. Раҳмат. Ассалом, зодрӯз муборак. Апа, чӣ ба зиқӣ? Зиқ нестум, куҷо зиқам? Зиқ нестум, просто аку гуфтам хо ман хеле серьёзно бигирам аввали эфир. Ба механдам. Ҳоло видео кардагем, насиб бегам мепартам. Видеои ҷинҷония. Ханда кне. Диди ман нахандум зиқ мешавам. Нест одам бароям. Подписаться кардаган. Салом, зодрӯз муборак, раҳмат Рухшона. Ханда зебтон метия. Салом алейк. Юсуф, ҳаво доданак ва алейкум ба салом, хуш омадӣ. Ай боло бизгар, хеле лайкамон. Ой ман як гап бугум та. Хеле бо язна таво метии, хеле я зани дигам биги ки хеле намеша гуфта. И худаш сета зан гирифтагӣ. Хуш боше напаҷон. Раҳмат. Меҳмон доред напа? О, Фаридун. Қати Фариза. Ай Кулоб омад. Не, меҳмон надорем, ҳеч ки нест. Кор барои занҳо дар хона ҳамроҳи як телефон бо интернет. Дилия. Ҳаддаҳа хуб аст, зиёдаш гуноҳ аст. Ҳадда хуб аст. Юсуфа қавша кандан дар корай. Зодрӯз муборак мега. Соня ку Маҳвашҷон. Соня мактаб дай Маҳваш садик да. О, нафаҳмидӣ. Зодрӯз чӣ хел гузашт апаҷонӣ? Ҳой зодрӯз акӣ ҷашн мегирем, барое ки набудем. Кор дафа бел бобои ҳоҷӣ худо ҷон, э худо, и чанда яку? Ман намедонам и цифра. Сола шави, баъди ӯ пир шави, иншалло. Во. Фирдавс, ман иқдар сол зиндагӣ кун медонам чанд зан мегирам. Апаҷон, писта дошта бошед, и қаравон кунед. Инами пистара подписчик рӯй кадай на. Мо писта доштем. Нағзен созен хубе напаҷон кудак Дарёвулов хуш омадӣ қадасархон. Зодрӯзи кияй ки зодрӯзи нами язни зан метишику? Я зодрӯзи амо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Аиша хуш омадӣ ва алайкат ба салом. Абдул фақат эфир дер мекунам. Хуш омадӣ. Не дер накардӣ, нав сар кардем, 5 минут шид. Раҳмат, раҳмат, бигзор ҳам михел шавад. Чӣ ба қаври мара мекунӣ? Меқ набош. Дарё влог сози хоҳар чӣ видео накардеси? Ирӯз када ку як партутега ирӯз ку. Салом дер кардам чи не жизнь прекрасна не эфар дидестум. Ёсамин ва алайкум ба салом хуш омадӣ. Фарек чо кади то Русия намебиёӣ не. Язна зодрӯз муборак шава, Худованд умри дарози бо баракат насиб гардонад, саломату сарбаланд бошед дар сари фарзандонатон. Чӯба нахонди мана Зебунисо хондам ку шумо. Абдурахмон азор раҳмат, зодрӯз муборак ака. Илоҳо 100 сола шави Язна. Юсуф охи одамои зандор да зан наков ки қаврта меканем. Язна бугӯ чӣ гуна дуо битимн. Надидам Олина Манижа. Нигоҳ дорум ягон вақт сабшен мона просмотр гирад. Иншалло мемонам. Мо набудем охи ма дар раҳ будум яке дидум чӣ омада омада. Дидум Язна чанд сола шудан зодрӯз муборак 18. 18 сола. Зана худат гир Юсуф. Ба ҳама занор вай бигир ба ман чӣ кор мекунам? Қатор кара. Хутам ганда накардагӣ. Хутам нағзак нестӣ. Ина ҷумидеста буд дига намеҷума дӯстони азиз, инами як ҷо дамест шах шида. Чӣ ба мара намехонед Амирова, Амирова чӣ Амирова нахонди кани Амирова? Бухон охи ина рафт. Дар куҷой, дар куҷой, дар куҷой, дар куҷой Амирова, Амирова, Амирова. 12-ум лайка биқапен. Навистай? Салом алейкум, зодрӯз муборак шавад, созен апаҷон. Ва алейкум ба салом, шукронаи Аллоҳ ҳама соз, ҳазор раҳмат барои табрикотон. Росташро. Торт росташро гӯя чанд сола шуд? Хайна 18.5 сола. Ман торт табрик кардам. Гап нест Амина, ҳазор раҳмат. Ёсамин ҷоном, Юсуф беҳтарин. Юсуф беҳтарин чӣ нест Юсуф? Ёсамин ами Юсуфа нагир, бигири ай боло зан мегира. Шава. Ассалому алайкум, забондонӣ, ҷаҳондонӣ. Зодрӯз муборак, Худованд ба тамоми орзуҳои неки диниву дунявитон расед. Ҳазор раҳмат. Видеои нав мондум. Язна апаҷон, апаҷони мада хиёнат накунӣ ки мекушумад. Гап нест Самира Самирчик. Я дастгирӣ кунед гуфтеса Зебнисо. Язна 19 да дуромадӣ. Я дур медром. Дуромад. Дуромадум, а? Дуромад уса. Язна 19 да дуромад. Салом алейкум, муборак шавад Маъруфҷон Валиев. Ва алейкум ба салом. Дӯстони азиз, касе омдига лайкҳоро монед. 48 50 50 зрителя, 28 та лайк ай. Ҳам лайк монис уқа. Не апаҷон нагу и итаримайра айҷоном сахт дӯст медорам. Ана вай айҷон сахт дӯст бидорӣ мо ҳам дӯст медорем зан нагиранд. Так что хеле ҳаво нати ҳар каса. Хай рӯйрост нагирум мешав, ха Юсуф? Ба ҷое бигирум положено, ха? Мардо ҳама вақт 19 солаам. Шавари ман ҳама вақт мегӯям ман 25 солаим. Ранги ман. Апаҷон хати ЗАГСтона гирифтен? Ҳо, ҳамаш ҳамирӯз гирифтем, бегаи дар влог. Ҳамаш ҳаст, нишон. Ҳамаш ҳаст. Язда нав мактаб мерад ранги Фаридун. 28-ум лайк. Салом ба ҳама, ва алейкум ба салом. Мардо ҳама вақт 19 солаанд. Шавҳари ман ҳама вақт. Ассалому алайкум, созед хубен, апаҷон, фарзандо хубан, Язна зодрӯз муборак бошад. Худованд умратон дароз шавад, сари бачаҳотон сиҳат саломат гарден. Маъруф ҳол ту якша биги ҳафта зан камай. Зодрӯз муборак Язна, садсола шавед илоҳим. Гулноз ҳазор раҳмат. Гулноз Ҷураева, анаҳа? Дӯстони азиз, манижаам фамилияш Ҷураева шуд. Дигар иҷоису метавонед ки Чикомунам Ҷураева. Ҷураева. Мардакда ҳафта зан камай. Маъруфҷон, оҳ, ана гапҳои аддушӣ гуфтаестӣ. Ва Гулнози хоҳари ма сози на видео дастгирӣ кунед. Ассалому алайкум. Саидумар ҳазор раҳмат. Юсуф дар қапи зану шоли нахӯрда. Самира чӣ хеле напаҷон созен иншолло. Салом. Дӯстони азиз, касе омадагӣ лайкҳоро бимонед. Лайкҳоро чӯба намондестед? Почему так? На ҳеҷ каре даъват накардем, фақат гуфтем биёед хона, лекин ҳеҷ каре именой даъватнома роӣ накардем. Барои чӣ ки ӯ даф гуфтем ку ӯ даф ҳамқа исреф шуд ки ҳаме чой тайёр кардаги мо. Язна, шумо чӣ ном доред? Номи ма Солеҳ. Кадом номшо бигӯ? Ягон кас даъват кард. Соз ҷонум. Салом, зодрӯз муборак, ҳазор раҳмат. Маъруфҷон. Табрик акаҷон, муборак шава, ҳазор раҳмат. Салом, салом, табрик Язна. Ва алайкум ба салом. Язна, шумо чӣ ном доред? Солеҳ ном дорам. И утини им би Солеҳ ном дорам. Номуш я. Дар ҳамин маълум шуд ки Язна дӯстут медоштай. Аввал тарафи Розвин кира хӯрдай. Ҷураев, салом, зодрӯз муборак шавад. Илоҳо Худои меҳрубон ба орзуҳои некатон расад. Хушбахт фарзандотон дидан насиб кунад. Омин, омин. Бихонам, дер мондӣ. Бихонам бирасонамта? Ина, ман ҷом дигам. Боло рафт, нахондӣ. Салом алайкум, ва алайкум ассалом. Шумо чанд ном доред? Сета ном дорум, сета зан дорум, сета бача дорум, сета духтар дорум. Салом ака, илоҳи садсола шавед. Амир ҳазор раҳмат. Салом, зодрӯз муборак Амина, ва алайкум ассалом. Ҳазор раҳмат. Хай ма рафтум, Ёсамин, рав мам равм, зиқ шудум. Бесохи Юсуф нав омадӣ. Куҷо мерӣ? Соли нав қатӣ табрик. Бевафо ҳазор раҳмат. Юсуф ҳаму ёрдамчира обратно равон мекунам. И зодрӯзи кияй? Эр Ия. Рая. Рая. Рая зодрӯзи ман. Шумо хурд нестен, ман нигоҳ дорам. Хурда бестед. Шумо хурда бестед, ман нигоҳ дорам. Фарик торта биги дар рӯи папаш бишак иқа. Во, Фирдавс. Шумо папотон ҳам хеле мекунед? Ку торта ай пеш нишон тиҳен апа хаватоша. Ҳол дар влог ҳастай. Машаллоҳ, ба давлат будем, чашм нараса ҷезна, ҳазор раҳмат дар ёвлод. Язна, шумо случайно Юсуф ном надоред? Кӣ неста? Зодрӯз муборак Язна, Манижа, духтари хушрӯ номи зангириро нагирен, садсола шавед. Ҳазор раҳмат Нисо Абдураҳмонова. Язна Ёсамин, Язна, шумо Юсуф ном надоред? Язна Юсуф ном дора, Юра ном дора, Солеҳ ном дора. Кани кӯдако, кӯдако Фаридун қатӣ Фариза дар ҳамин ҷай, Маҳваш қатӣ Соня, яташ дар садика, яташ дар мактаб. Зодрӯз муборак, умри дароз, тани сиҳат таманно дорам. Соня Сияҳмардова, ҳазор раҳмат. Ака апа гиҷогиай, апа ёвонӣ. Ҳам ёвони қагистар охи. Салом алейкум ака, апа созен, ман нав омадум. Ва алейкум ба салом Клуб Сити, хуш омадӣ. Лайкамон. Ассалому алейкум, рӯзи мавлуд муборак бошад. Раби Аллах, Аллаха ҳазор раҳмат. Ва алейкум ба салом. Зодрӯз муборак Язна бо Манижаҷон, кӯша пир шавед. Зарина Давлатова ҳазор раҳмат. Худо садсола шавед, баъд аз он пир шавед. Рая ҳазор раҳмат. Язна, акун мо шӯхӣ мекунем, не ки ҳар инсона дар насибаш худо чизе дода боша, ба гуфтаи мо ҳеҷ чӣ намешавад. Рост мегӣ, Юсуф. Ман дер кардам, Сония Сиёҳмурадова. Не, дер накардед. Нав чӣ кардем? Эфир сар кардем. Хуш бошем. Салом алейкум апаҷон, Манижасози хуби фарзандо созанд. Робия Нурова. Ва алейкум ба салом, хуш омадӣ. Салом алейкум, зодрӯз муборак Язна ғариббача. Ва алейкум ба салом, хуш омадӣ. Салом ба ҳама, созен, хубен, ҳама каса хаста набошен. Робия Нурова. Ва алейкум ба салом. Дӯстони азиз, касе нав омадага лайкҳоро бамбит куна я лайк шапа кунед. СССР, табрик бародар. Лайкҳоро 1000 кунед. Табрик бародар. СССР, СССР, ҳазор раҳмат. Лайк нага. Самира Самирчик, майли хай ихел хушо омин гуфтам бигир, ҳеҷ гап надорад. Салом, табрик. Ҳанифа Асомиддинова. Ваҳ, душманно кур шаванд. Ваҳ, салом алейкум Язна, садсола шавӣ, баъд аз он пир шавӣ. Ҳазор раҳмат, душманот кур шава. Душманои ман ранги душманои худат кур шава. Зодрӯз муборак, Худованд умри дароз бо баракат тиятани сиҳат, файзу баракат, сарбаланд, хонаободӣ бошен. Ҳамеша дар болои сари зану фарзандонатон бошен. Омин. Робия Нурова, ҳазор раҳмат. Салом Манижабону, дӯст, ва алейкум салом, хуш омадӣ. Ҳазор раҳмат. Ман ҳамун даромадан баробар лайка ҷиқидам. Ҳазор раҳмат. Салом ҳамсинф, зодрӯзи Язна ҳай хай садсола шаванду. Раҳмати калон. Беҳтарин ака, Худо сарбаланд бошед, кушоиши кор, бахти сафед. Ҳазор раҳмат, Рая. Шумо ак чахчах кунед, ман рафтум торткунӣ. Мо дия торт заказ шуда детаҷа, мо ҳозир аввал тайёр мекунам, баъд бегани. Зодрӯз муборак ака, хушбахтӣ ба шумо мехоҳам. Садсола шавем, хонаи Худо насиб гардонад, ҳоҷи бобо шавем, мисли зебоҷавон бимонед. Ҳазор раҳмати калон Клуб Сити. Омин. Ҳама вақт ҳамин хел дастатон пур аз нозу неъмат бошад. Сония Сиёмуродовна, ҳазор раҳмат. Ассалом Робия Ёсамин. Байни худтон хонд нависесигар, ман намехонам дӯстони азиз. Духтарчаҳо созанд. Манижа, ман зан ҳастум, дӯст гуфтеста. Торчка бахшиш, не ки дута мондум. Воҳ, дута монди. Рая якташа монди, якти дигаша гирифти, як бугашта обратно. Кадестам ва раҳмат. Эфир безад мечаспад, беҳад мечаспад, ки душмано кур шава. Дӯстони азиз, ку буген ҳами эфир часпидеста, ку як гап зане. Спасибо большое. Ҳозир рақсҳои апаи Манижа ту тамошо доштам. Ҳаёти ситораҳо. Интернетам безеба. Безеб бисёр Wi-Fi-ошон через Wi-Fi мекунем охи. Алло. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ки Дилнозаи? Шукр, шукрона Аллоҳ, мо эфир кардастем. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. О. Майла, тамом шудем. Раҳмат. Ана вайфайҳое ки шоно я часпидестай абача вайфайҳои оли ӯ кишон Фаридуну Фариза ваёр вайфайҳошон куштум часпидестай ҳозирамо. Мечаспвалекин часпидеса, часпидеса вообще безеба интернет. Салом, созен, хубен, беҳтарин зодрӯз муборак, акашка. Ҳазор раҳмат, Моира Файзова. О, мечаспа. Болои сар фарзандотон бошед. Ҳазор раҳмат. Ва ҳамамон гӯшдорем. Чӣ хаб кардем? Охи ҳамун вайфайҳое киро куштум, ба ҳам занг задан. Вайфайҳои Фаридуну Фаризара. Ака ки буд занг зад, табрик кард? И ам хештаборо ёр рафиқо ай саҳаре занг зада, подписчико ҳам занг зада табрик кардасан. Не, соз шид ака. Душмано кур шаванд. О, ай вайфайҳои иҷо дая вайфай се-чор телефон кор мекунад охе. Салом, зодрӯзтон муборак, Худо садсола шавед акаҷон. Имран, Имран, ва алейкум ба салом, ҳазор раҳмат. Воҳ, и апаҷон мо омад, ватан модар. Салом, зодрӯз муборак, садсола шавӣ, баъд аз он пир шавӣ. Зодрӯзи оянда дар хонаи худатон бо оила гузаронед. Ҳазор раҳмат апаҷон. Соз шид, мавлуд муборак. Ҳеҷ. Салом алейкум, Анис Аҳмад. Ва алейкум ба салом. Ҳамсинф сози, фарзандо хубанд, зодрӯз муборак, яздан садсола шаванд. Қатъи ҳамсинфум хуша пир шавед. Роҳати фарзандотонро бинед. Ҳазор раҳмат, омин. Ассалому алайкум, Диля, ва алейкум ба салом ва раҳматуллоҳи баракот. Хуш омадед. Не, ака, начаспид, хона биёед. Зодрӯз муборак. Ҳазор раҳмат, ҳаёти ситора. Зодрӯз муборак, Фарзона, Фарзона, ҳазор раҳмат. Обуна шавен. Зодрӯз муборак, соҳиби хона. Дили беозор, ҳазор раҳмат. Хуш омадед, дӯстони азиз. Касе омада навомадагиед, лайкҳоро монед, илтимос. Днём рождения, здоровья, успеха, долгих жизнь. С наступающим Новым годом, счастья, мир вашему дому. Машенька 77 Абдуманонова. Спасибо большое. И вас тоже поздравляем с наступающим Новым годом. Да, як конкурс кунек, приз торт боша. Дӯст, охи мо пеш фақат конкурс мекардем. Призомон чӣ буд? Торт буд. С днем рождения, желаю счастья, здоровья, будьте всегда счастья. Аминка, спасибо большое. Зодрӯзат муборак, тағои Худо садсола шавед. Баҳор Раҷабова. Воҳ, и келани мо омада. Сози келан ҳама худут напурсӣ шуд уқа. Чӣ намекунад? Ҳазор раҳмат келан. Апаи ма Ҷураева шидаку. Ҳо, ана апатонам табрик кунед, ки Манижа Ҷураева шуд. Ҷураева Манижа. Фариза Солеҳзода шид. Солеҳзода Фариза Солеҳ, Фаризаи Солеҳ. Ака ҳамин ранг мекунен торта вақте хӯрдануш ягон маззаш безеб нест ё ки хит намекунӣ ки ранг кардагӣ? Айша, не, вай специально ҳам хел ранг барои ҳамин торто краситель аку ҳам придумать кардагиам. Ҳеҷ намеша, вообще маззаш дига намеша. Салом, мавлуд муборак, машина миллион. Ва алейкум ба салом, ҳазор раҳмат. Худованд аку и сол соли ба Баракату бедарду ғам биёра, илоҳим. Омин, дили беозор, омин. Айша, салом. Майли, хай, ҳама каса паноҳтон ба Худо. Дӯст, майла, ҳазор раҳмат, ки омадӣ, лайка мондӣ. Ва ма дер кардам. Галина Ивановна, не, Галина Ивановна оли сар кардагимон ним соат нашидай. Торт бамаза шидай, Аиша? Ҳо, торт аҷоибот омода. Дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед. Агар илоҷуш боша, чӣ кунед? Лайкҳоро монед. Майлаш, дар амони Худо, Аллоҳ шуморам нигаҳбон бошад. Дар ҳаққи моро ба дуо бошен. Дили беозор, майла, гап нест, ҳазор раҳмат, ки омадӣ, дастгирӣ мекунӣ. Мо дар ҳамин Россия ЗАГС кардем, вақтшта қинай ку гуфтанд. Бо ҳамаи документҳоро айсар мекунем гуфтанд. Намедонам, мо ҳаму ӯ рӯз рафтем, подавать кардем заявлениеро, ин рӯз рафтем, гирифтем. А где сестра Манижа? Гости не пришли. Аминка, Манижа здесь заказали торт, она сейчас занимается тортом. Гости нет. На день рождения Фаридуна мы ждали гостей, столько готовили, никто не пришел, все испортился, там половина эти салаты, все испортился, выбросили. Зодрӯз муборак, Язна. Худованд умри дарози, тани сиҳати, хонаи обод, Худованд ай давлати фарзанд. Ови на проблема нест. Фарик, биё, об решамида. Хурда бигарден. Галина Ивановна, ҳазор раҳмат. Салом, Язна, Сумая Набиев. Ва алайкум ба салом. Ирӯз зодрӯзи маам ҳаст, зодрӯз муборак. Илҳом Муродов. Ҳазор раҳмат, зодрӯзи шумоам муборак бошад. Лайка ман фаромӯш кардам. Ватан модар, апаҷон, фаромӯш накунед охе. Салом, салом. Оҳо, эфир будай. Э, ёд ёдум баромад, сози нағзи ҳама каса. Гулбаҳор, ва алайкум ба салом. Шукронаи Аллоҳ, аз шумо пурсем. Мо кардем, агане иқа дига иштирок мекардем. А мо кордем, агане иқа дига иштирок мекардем. Дили беозор, майла, ҳазор раҳмат, омадед. Ассалому алайкум, Уми Асмо, ва алайкум ба салом. Салом, зодрӯз, зодрӯзи Язна чӣ имрӯз? Садоқат пазанда, о, апаҷон, имрӯз зодрӯзи ман. Ба номи шавҳар гузаштан қин қинай гуфтанд. Намедонам, мо қайнам набуд, ҳамин рафтем, заявление додем, имрӯз рафтем, гирифтем. Ака, чӣ ба Манижа фамилияи шуморо гирифт? Аиша, охи зан май ба бигир, охи ба чӣ кор мекунад дига? Понятно. А я лайк уже поставил. Аминка, спасибо большое, сестра. Акай Соле, муборак зодрӯз, Худо садсола шавӣ, илоҳо, ҳамеша хуш хурсанд боша қати апаи ма. Гулбаҳор, ҳазор раҳмат. Салом, зодрӯз муборак, ака, садсола шавем, баъд аз он пир шавем. Манижа қати қуша пир куна. Не, не, қуша пир куна. Нишон нате. Нишон нате гуфтум охи. Не гуфтум охи. Ты что, не понимаешь таджикский языком, что ли? Абна, мо состар шудем, грипп шуда будем. А хай, Худо тезтар шифои комил битад. Акай Соле, зодрӯз муборак, илоҳи, садсола шавен, кисаҳотон пури доллару евро, соли дига ҷашн гирен бо. Ҳазор раҳмат, Уми Асмо. 100 соли дигар ба умратон зам бодо, шодию суруратон пайҳам бодо. Насиби ту бувад шодии дунё, ғами дунё насиби душман бодо. Зодрӯз муборак, Сумая Набиева. Ҳазор раҳмат, хоҳари азиз. С днем рождения, дорогой брат. Шаман Мустафаев, спасибо большое. Пусть Аллах даст вам счастье, здоровье, любви, благополучия. Худованд ҳар лаҳзаи зиндагии саршори меҳру муҳаббат ва лабханди зебо бошад. Шаман Музаффарова, ҳазор раҳмат, спасибо большое. Гулбаҳор Назинин, обуна шавед. Магазин рафтесам, дар ҳамаи хунукӣ майда кара рафтесам. Фаҳмо. Соли ташкилӣ куҷода мешавад? Видеоклип ташкилӣ дар ин ҳами хона. Агар ай ЗАГС ҷудо шавӣ, бо ай фамилияи шумо меброя, ҳа? ё то охира меиста. Аколи нияти аз ЗАГС ҷудо шудан надорем. Хай, агар ҷудо шудем, ба мебинем, намедонам охе. Зодрӯз муборак, садсола шавем. Ҳазор раҳмат, Сумаяҷон. 83 лайк. Ассалому алайкум, зодрӯз муборак бошад. Модари Сумая, ва алайкум ба салом, ҳазор раҳмат. Апаҷони ма канишай овозша набровардестай, созай апаҷонум. Гулбаҳор ҳамин ҷа ҳамин рӯз ҳамин саҳар як апа буд, хоҳар буд, ай Россия занг зад, пагаҳда як торт дар корай гуфт. Мо имрӯз расчёти тортпазӣ ҳам надоштем. Ай пушти ҳамоай. Худоҷон, аҳ ҷудо нашавед. Ҳазор раҳмат, Самира, Самирчи. Гражданство дорен ака шумо? Галина Ивановна, не. Ман ҳам лайк монда ҳеҷ лайк мондана ҳеҷ нафаҳмидам. Ман имрӯз серкорам, то охира тамошо кардан наметавонам. Шаман Мустафоева, майли, гап нест, охи ҳамин дуромде дастгирӣ карда истед, ҳамуш баса. Салом, акаи ҷон, зодрӯз муборак. Муборак. Худои меҳрубон умри дароз, тани сиҳат, дили беғам. Худоҷон ин соли нав соҳиби хонаву дартон кунад, иншоаллоҳ. Ном хонда натонистам. Ҳазор раҳмат, ва алайкум ба салом, ҳазор раҳмат ба дуои некат. Салом алайкум, зодрӯз муборак бошад. Лайка мондум. Идрис, ва алайкум ба салом, ҳазор раҳмат. Ака, морам қати шавҳарам ЗАГС надорем. Тоҷикистон бурем, мегем ЗАГС кунем. Не ки намефорам фамилияма алиш кунам. Мешава ҳамин хел? Меша, фарқш нест. Вай фамилияи фората фамилияи шавҳартон мегиред. Нафора не, ЗАГС вай дау фамилия дахл надора. Моро пурсидан, ма менеҷера гуфтагӣ будам, гуфт мегирам, гуфт чӯба намегирам. Мақсад менеҷер против набуд фамилияи маро гирифтана, ба мо гуфтем фамилияи маро мегиред, тамом, дига ягон проблема нест. Уҷо пурсидан фамилияи худтон хити месед ки чӣ мекунӣ, фамилияи шавҳарта мегирӣ? Менеҷер гуфт ки фамилияи шавҳар мегирам. Баъд Ҷураева шуд. Салом, зодрӯз муборак, садсола шавед. Парвина Саидова, ва алайкум ба салом. Салом, лайка мондум. Зодрӯз муборак, шефи хона Нигора Ҳамроева, ва алайкум ба салом. Садсола шавед, хуша пир шавед. Ҳазор раҳмат. Салом, биги лайка, табрик, садсола шавен. Гари Ормонов, хеле типа того. Ормонов, ва алайкум ба салом, ҳазор раҳмат, омин. Канал дора, ҳамада подписаться кардам. Айша ҳомеша, Нигораҷон. Оҳо, зодрӯз муборак, садсола шавен, баъд аз он пир шавен, баъд аз он ёш шавен. Мистер Икс, ҳазор раҳмат. Айша, мо ҳамин Россия ЗАГС мистер. Мистер дар главный зодрӯз муборак шефи хона навистагӣ будай, фикр кардум зодрӯзи апаи манижай, нафаҳмидум шеф шумо буде. Сумая Наби, бояд ними шуморо Хушмаҳмад мекардан, Солеҳ не. Чӣ хел? Абдураҳмон Грезов, бояд ними шуморо Хушмаҳмад мекардан, Солеҳ не. Хушмаҳмаду чия бо? Абдураҳмон Грезов, ӯ эфир маҳкам карда мардак. Зодрӯз муборак шавад, Язна, ҳазор раҳмат. Ассалому алайкум, Язна, садсола шавед. Биби Камолов, соли дар хонаи худтон, ҳазор раҳмат. Шефи хона апаи менеҷер шуморо мегирад. Салом, зодрӯзи Язна муборак шавад, муборак бошад. Илоҳ садсола шаванд, қуша пир шаванд, дар сари фарзандотон ҳамавақт соябон бошед. Шаҳром Бобоев, ҳазор раҳмат. Ва алайкум ба салом, хуш омадед. Касе наомада, дӯстони азиз, лайкҳоро монед. Я лайкҳоро ҳазор кунем. Дарё влог Язна нест, зиқ шиден. Язна Россия рафта. Намебинам. Салом алайкум, дӯстони азиз, ҳама каса хуб ҳастен иншоаллоҳ. Фаррухшоҳ, ва алайкум ба салом, хуш омадӣ. Як ҷаҳон ташаккур, зинда бошед. Дӯстони азиз, лайкҳоро ҳазор кунед. Ягон зани бешавҳар нест, ба зан дар кор. Ягон зани бешавҳар нест. Ҳаминҷа ягон зани бешавҳар нест, ҳамин душманон кур шавад, я зане ки бешавҳар дар кор буда. Ассалому алайкум, зодрӯз муборак шудест ку? Молодая девочка, ва алайкум басалом. Ҷашни мавлуд муборак, Язнаҷон. Бигзор дар дили чӣ орзуе дошта бошед, амалӣ гардад. Ҳазор раҳмат, молодая ман, молодая девочка, хоҳари азиз, хуш омадӣ. Лайкҳоро монед, одамои нав. Ака Сония чанд сола? Аиша Сония 13 сола. Чӯ ба ҳеҷ кас обуна намешавад? Садоқат пазанда. Апа, ба фикрам ҳама обуна шудагия хта. Ҳамҷа будагиё. Иҷада ята оскола омадай, тоба. Оскол омада. Эфир кай сар шуд? Эфир 35 минут пеш. Не, Гулбаҳор, на 30 минут, 35 минут пеш. Язна зодрӯз муборак ша, худо садсола шавен, ҳамеша ҳамихе қати апа хушбахт бошен. Абсолютно, абсолютно енота. Ҳазор раҳмати калом. Пурра зани бешавҳар Язна дарегар. А, ина Нигора ҳамроҳева гуфтааст, дарегар пури зани бешавҳара. Осақол анамҷа инам номрои Нигора ҳамроҳеваро бигирем. Ака шумо гражданство надоред? Шаҳром Бобоев, не. Иҷа фақат занако шавҳар доранд. О, ина Дарё влог рост шуд, занакои шавҳардор. Ҳамин чи эфирҳои мо занакои шавҳардор меояд, мардакои зандор меояд. Ягон хеле омода бачаҳои ёш хеле омода хушона чӣ кардан гирифтан, сразу мурғхона рой мекунем. Барои ҳамун иҷа дод ягон занкову шуков бошед, иҷа надроянд. Иҷада ҳама қати шувошон дар Россия. Кияй зангир худум осақолӣ равон. Нигора ҳамроҳева ин ҳамҷа як аз чӣ ном дошт? Ин ҳамҷа оли номашо мегӯм. Домашние а душманои ман кур шаванд, ҳавай пурсидаиста буд. Иҷа ҷои занковӣ гӯ, иҷа занакҳои шавҳардоранд. О, чӣ ба намегирӣ гражданство, ака, ай пушти кӯдако? Аиша намедонам охи. Намегӯям, як ду бор РВП получать кардагиам. Бо аннулиро не, тамом шудагия, срокош гузаштагия, баъд дига ҳамта. Зана у куҷаю чӣ? Зана а куҷоё над да эфир. Парвина Саидова, зана а кӯчай. А, зана ай кӯча ё на ай эфир. О, рост гуфтӣ. Ай хонашон бура биё бугӯ. И ман демонам. Ҷамонти дигар эфир. Чӣ и ман демонам ҷамоноти дигарҳаи эфир. Нафаҳмидам, короче. Зодрӯз муборак, Язна, садсола шавед, баъд аз он пир шавед. М, ҳазор раҳмат. А, ина душманон кур шавад, гуфтаестай. Парвина, мо дар Россияем, ай куҷои кӯча ёвум? Ай урусҳо пурранд, душманот кур шавад. Пурри уруса. 104 лайк. Салом Язна, зодрӯз муборак. Илоҳ садсола шавен, қати апаи Манижа, баъд аз он пир шавен. Игор Пёревич, ҳазор раҳмат. Ва алайкум басалом, хуш омадӣ. Салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Созен, хубен, саломатиҳотон созанд, фарзандо ҳама хубанд. Акаҷон, мавлуд муборак бошад, садсола шавен, доим дар сари зану фарзандотон нигаҳбон бошед. Муслим, ҳазор раҳмат. Ака, агар сроки МВЖ гузара, бояд ай Россия бурои, намеша штраф кунанд, ай сар биспорӣ. Ман ҳамин вид на жительство, вид на жительство гуфтам, РВП, МВЖ гирифтагӣ набудум, РВП гирифтагӣ будум. Сесолае ку РВП, ҳамун срокаш буд шуд, нарафтум барои вид на жительство подавать кардан. Салом акаи Блюда, омӯзиши Ютуб, ва алайкум басалом. Зани бешавҳарам ҳастай, ҳамин Россияда савобай, охи ҳеҷ гапе безеб нагуфтай, пурсидан айб нест. Кадоми канали Ютуб дар кора? Воҳ, и омӯзиши Юсуф куҷое буро? Ютуб. И кадоме буд хаёл кард канали Галина Ивановна мега, и кадоме буд хиёл кард Канали «Давай поженимся» иҷода. Худо ба шукр, он душманон кур шаванд, зур ном мондаем, меҳмон шавем. Аҳа, акаи Солеҳ, чӣ хел номи зур мондам. Шумо даби ба даб мегӯем, душманотон кур шаванд. Иншоаллоҳ кур мешаванд. О, иншоаллоҳ кур мешаванд. Ассалом ва сар шид. Муборак бошад рӯзи мавлудатон. Язна Амазонка апаҷон, ва алайкум ба салом, хуш омадӣ. Ҳазор раҳмат. Акаи Солеҳ бошӣ, дар шумода гап нестай. Беҳтарин шавҳаре барои апаи Манижа. Апам як бор меомадак, медидемша, ёд кардемша. Да имош занг занум, мебардора. Акаи Солеҳ кор дора. Гулбаҳор, дута телефонам имо, имо, имои чия, ба фикрам, имои Манижай дар дасти худ ё имои май, ҳар ду телефони намҷа занитай. Да имош занг назанед, иноли файрон мекунам. Бай Россия сур кардан тона барои бачаи ман як моҳ шид, просрочно шидагиш, загранпаспорт тамом шидай буд, успеть накардем ВНЖ продлить кунем. Ай Россия мара ҳеҷ кас сур кардагӣ неста, ягон вақт сур намекунам, просто тамом мешавад, бо айсар мегузарӣ, ягон патентай матентай не, ки принсипи ма дар 20 сол ягон бор патент, як бор барои чӣ коре шуд, патент кардагиум, тамом, дига ягон бор на патент кардам, на ягон чи. Усмон Фарсона, салом, ва алайкум басалом. Салом алейкум, Савдо ТВ уяли, ва алайкум басалом, зодрӯз муборак бошад, ҳазор раҳмат. И зодрӯз рафтестай, садсола шавен. Дилшод, Дилшод, о, зодрӯз рафтестай. Салом алейкум, ҳа, майли. Акаи Солеҳ, овозуш, хандаҳош ёд. Манижа Ҷураева, э, Ҷураева, Ҷураева, намефаҳму, кар шуда вай. Язна ҳушмон кашол шид, ҳаму торт усу кунем. Ассалому алайкум, ака, зодрӯзтон муборак, Худованд умри дароз пурбаракат тияқати Манижа хуша пир куна, амин. Ҳазор раҳмат. Фариза, позови Ҷураеву, очаш позови, очаш позови, Фаруш. Ҷураева буки, Ҷураева папаш файро дора. Ҳазор раҳмат, зодрӯз муборак, бародар, садсола шавед. Ҳазор раҳмат, Муслима. Баъд чӣ кор кардем, тамом шуд, ака, бигӯен, граница гузаштен, бо айсар споридем? Як бор, короче, ма РВП споридум, срок буд нашуда, як нарушение кардам, короче, прави фальшивый қабидан, аннулировать кардан. Дуюмбора полный 3 сол гузашт, тамом шуд, срок буд шуд, 3 сол буд шуд, ҳамон хати тамом, дига нарафтум продлить кунем. Короче, туро файдо касадия. Баъд чӣ кор кардем? Ассалому алайкум, рӯзи мавлудатон муборак, торти беҳтарин, дастотон дарда набинад. Мавлуда деру, ва алайкум ассалом, ҳазор раҳмат. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед, раҳмат ки омадед. Чай ма я торт заказ гирифтагӣ будам, ҳамонро кадестам, гуфтум ки хай, худо худта поздравить мекунад, мара не, ҳаминҷо биши. Ҷураева омад, анаку Ҷураева. Не, ма торт кусам, куҷо Муслима? Даҳанам дар кади, хонмай. Ассалому алайкум, рӯзи мавлудатон муборак. Шумо гражданин немияка? Не, нест. Дар влог шидам, обунатон, раҳмат, акай Соле. Ма дер кардам, торта уже буридиян, хӯрдиян. Хай, умед дорам, дар влог мебинам буриданша. О, ира саҳарӣ бурида будем, ире ҳозир набуридаем, апаи Рухшона. Салом, акаҷон, мавлудат муборак, Худованд ҳамавақт сиҳату саломат дар сари оилатон бошед. Абдулло Алимов, раҳмати калон. Ҳама каса хуш омадед як бори дигар. Ма чӣ хеле гуфтум, ирӯз я заказ гирифтум, аввае тайёр кардиста будам. Дӯстони азиз, созе нағзе, нафаҷони ма, овозотон набуромада, гуфтум и апай ма Куҷо боша овозша ёд кардам. Тамом, акои Ҷураева шуд, дига ман чие бугум, ҳамон гап мешам. Айҷи шеф хонаи я. Хандаҳои зебо дорен, раҳмат. Аз паяш шавед ака, боз супоре. Насиб ку ози ба ҳамин чи Фаридун нагира агар. Апай Манижа и зодрӯза кати зодрӯзи Фари нестай? Чӣ? Не, зодрӯзи язнатон не, зодрӯзи язнатон 10 рӯз паси вая. Апай Рухшона, чӣ да эфир намекунӣ? Акай солаи пистаи данғара задеси. Фархор. Фархор, на. Ҳамаро резонӣ. Абҷабмо роӣ карда. Ҳазор раҳмат, апа. Ангур ҳолиам ҳастай. Апаи Рухшона. Худат ки надонӣ ангура, Амазонка намедонистай ангур будай. Ви? Ангур рехтага? Ангур ҳастай 15 сум, 20 чанд сум. Мо аз 14 сум, 13 сум гирифтем. Ҳо, ирӯз денажани дора биги ба ҳами баҳона шефира гап мегзара. Ҳо, ирӯз денажани дори биги ба ҳами баҳона шефира гап мезгара. Ҳо, хай ирӯз денажани шайха ҳурмат кунем, баъд ай пага пасудашӯӣ бо. Бовар накунам бо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Созен хубен иншаллоҳ ҳама каса. Фирӯз хушомадӣ, ва алайкум басалом. Ҳоли менам эфир торта ихел хушрӯ буридене ягон хел нашудай. Ассалом сози апаҷон, муборак шава. Кароматулло Азимович хушомадӣ. Охи и тортҳои ма ҳеч намешавам бубурӣ. Торт мебурим? Бубурӣ бо ягон чӣ мешавам? Ай вай меғалт охи. Ай ай ки ай Фариза. Нестай, ман фақат севу хурморо дидаму кам-кам анор куҷои ташкили хӯрӣ мерам, ангур нестай дар дастархонашон. А, хонаи мо наомадӣ охи ирӯз. Ака ба пасудаям мешуве? Ака бо пасудаям мешуве? Ака дамакорай. Торт кардан да пасуда чия? Салом айноми бачаҳои уялӣ, ва алайкум ба салом, хуш омадӣ. Чумои номер один. Хуш боше апа, созм сози хуби акаму созаи хубай, шукронаи худо созан. Акай соле чанд сола шиден ака? 19 сола. Апай Манижа як шиносмон аз шумо торт заказ карда буд, морам чашидем. Ганда бамаза буд, дастон дард накунад. Раҳмат. Ҳо, ранги торит меша магазиниш. Ҳо, ранги тарид меша магазиниш. Чум. Салом апа, беҳтарин, ва алайкум ва салом, хуш омадӣ. Қимати ангуру камтар ай себу хурмо. Ҳо, сев ҳамуқа арзон нест, севуш арзонаш 8 сомон, 10, 13, 15, 20. Ҳам хеле. Короче, торти язнара кӣ харид? Во, торти язнара куйбеш 400 сомон бурдам. 400 сомон. Гап нест язнада, ҳар дутонда гап нест, чашм нарасатона. Раҳмат Мавлуда. Фаризаҷон соза, апаҷон, шумо беҳтарин модарем барои зан, не барои акай Солеҳ. Шукронаи худо созай. Дар паноҳи Аллоҳ бошед, ҳамеша Аллоҳи меҳрубон нигаҳбон бошад. Куҷое бошед, ҳамеша соз бошед. Раҳмат Фирӯз. Ҳама каса хуш омадед, лайкҳоро бизанед, айялав лайка 200 кунед. Чанд шуда? 120. Во, нав 120 шуда. Эй, дӯстони азиз, рӯи хотири 18 солаги мо. 18 солаги, 19 даром маку, давай. Ҳо, торта куйбеш будем, торта куйбеш бурдак. Дина ай саҳар то бега, як рӯз ай бега то як шо торт тайёр кард, дина ай саҳар то бега торт дод. 2 рӯз як торт кард. Девоне? Торт насӯза мани. Не, тортҳоро гирифтагиам, бисквитоша ма бояд крем кунамша. Бисквитош пухтагиай, майли хай апаҷон, ман магазин дуром мебурам, бо менависам то майлаш хай хоҳарҷон. Ҳозир бирам ай дига каналам лайк монам. Майли апаҷон, хона намеои бега ташкилӣ. Чӣ авқот карден апаҷон? Аку биё нагум авқотча. Сумая. Апа хона харидем? Не, хона нахаридем. Кӯдакотон дар куҷоянд? Кӯдаконон дуташ дар мактаб дар садика, дутаи дигаш дар ӯ хона. Аввал лайк, ба тамошову гӯш кардан. Гулпари, хушомадӣ. И торта хутон пухтен, ҳа, дугон? Ҳо, мавруда динанги видеомаби ҳастай. Эфир давом дора, ҳози ҳози лаҳзаҳои гуворо давом дора. Хушомадӣ, Рамшод хоҳарҷон, ва алайкум ба салом. Язна, писта нахӯрен, ки ҳози кар мекунам. Чикор мекунӣ? Кар мекунам. Писта нахӯрдасай, мевагӣ хӯрдасай. Язна иштиҳо надоштай, неки ҳой иштиҳо надора. Ай куйбеш хеш табор дорен? Не, мо надорем. Мо ами торта бурдем, ба куйбеша дидем мардумон. Не, мо дукём дидум. Ман дукём дида будем як бор. Зодрӯз муборак, Язна, садсола шавед, мегарам шуд. Зодрӯзи худата моҳи майда, агар намурам, зинда бошум, кати таҷмама мерем, насиб, иншалло. Вайн гармия дига торт порт намемона, ҳама об шида мера. Биёед, насиб, насиб, да моҳи май ман 28 сола мешавам. Ту 5 сола бара ваъда метаҳӣ, ки 28 сола мешам, 28 сола мешам. Авқот чай ҳами 5 сола? Қагишна шидам. Авқот мо ҳозир, рости гап, ҳеч авқот надорем. Ҳоз бега я чӣ мекунем ва нишон медиҳем. Апаҷон, буген, ака, чӣ авқот кардем, ки ҳушум да авқота ки чӣ карда бошед? Курица хали чӣ гуфтӣ? Филе да наггетс? Наггетси мекунем, балки ҷои кӯй беша бурдем, пеши бозорчаш бурдемш. Язна садсола шавад, баъд аз он пир шавад, соҳиби хона шавад. Барори кор ба шумо, раҳмат, салом. Апаҷон, мара хай худат мефаҳмӣ, ба худо ҳамиқа пистан форидестай. Не, пистан Э, вай. бамазае. Вай, хумилтонай. Ире нигоҳ. Чашмои бачаш кавуд омад, бори худут мезанаш. Ире нигоҳ, писти, писти Фархор гуфтя? Фахро, Фархоро. Писти. Салом. Фархоро мезани ку, дига дам намезанӣ. Бес, ҳа? Накухам хали. Чумен? Хар мекуну, ранги харма. фариза меша ба чумен. Это бамазае писта. Салом, апай Манижа ва акай Соле, зодрӯз муборак, худо садсола шавен. Раҳмат. Валейкум. Русалка, мо хӯрданӣ намерем, влог нимерем, зиқ наша. Ки гуфта? Ва хӯрданӣ наёед, влог наёед, хӯрданӣ Влоги да биёед. майдон кардам. Влоги дар майдон кадам мегиред? Чӯ, ма торт мепазем. Ака да яс да ай шиносои нав меоед, просто ака чиёш ов меша, мегум да не, айнда меомаде, зур буд. Ҳамо айндам зура кондиционера. Ака, шӯхӣ кардам, апай Рухшона. Ама хӯрданӣ меоед, ки ҳама каса хуб ҳастед, иншаллоҳ. Шума занг задум, гуфт бега меёрум. Писта? Энота канали ма биё, машалло. Ҳоли бегаҳ чӣ мени марам, соли навда кунум, хӯрум. Ой, нишон метем, апай Рухшона. Торта мепазем, бо доставкарам дорем, бурда метем. Бале, раҳкироша битиям, бо бурда дар хонашон дар дастшон метиҳем. Чӯва як кас як каса блок кард? Енот, чӯва кира як кас як каса блок кардам инҷа? Сузи, апай Рухшона, мега Кароматулло. Акай Соле, месӯзонем. Самира, Самирчик, чӣ балое дорӣ? Ҳа-ҳа-ҳа, и Язна ранги ман мехӯрд. Апай Рухшона, ҳамун картошкаи майонезта мегум, ҳози кунам. Букам бамазае, ки майлаш, ака, мерам. Ассалому алайкум, мардуми эфир, садсола шавед, мавлуд муборак. Сафаргул мега: ва алайкум басалом, хушомадӣ. Ҳамун Ҳазор раҳмат. рӯи экрана усу кунен, торта набинам, ака. Вай, бад навс сарторикай чӣ? Молодец, апа, писта тоҷикӣ гап мезанӣ, чиста тоҷикӣ гап мезанӣ. Буку буху, бамазаи азиз. Акай шеф, зодрӯз муборак. Ман нав дуромадам. Ваҳ, инами хоҳари ман чанд қашид намеояд. Фарида, ки ҷо да инаме тоӣ? Раҳмат. Беҳтарин шумо. Салом алайк, созен, хубен, бурдбориё ба шумо, тани сиҳат ба фарзандои шумо. Раҳмат, Муҳаммед. Салом ҳо, охи дӯстон. Кароматулло, раҳмат, мо соз тенҷ, аз шумо пурсем. Боҷа? Не. Салом, апа Манижа, ма ҳами ранг дар танаи тухмо мекунанд, ҳами мешавад креми торда? Э, не. Дозум. Не, вай краситель барои тухм, дигари дигар. Ваям пищевой краситель. Ҳамун панҷдона якая? Да я пачка панҷ доная пищевой. Дӯстони азиз, ҳеч ки не, не, ина бо навбати сев шуд. Чӣ хел ниняй? Ай, памперсариш кунӣ, чӣ мешавад? Бас ку. Я дастгирӣ кунен, морам беҳтарин мешава, мега Фаррухшо. Фаррухшо чӣ ключ надодагӣ? Апаи Рухшона ба қарибӣ пулдорак мешавӣ. Ҳа, насиб кадаҳо. Зодрӯз муборак, сабр кунед, раҳмат. Магарам бихезм, я пирог пазам, представить кунам, ки торти дунюха якама хӯрдаистам. Фақат амин. Фақат кабго писта мехӯрдиян, мон язнарам бихӯра. Ман ҳамаи видеотона тамошо мекунам, ҳозиро фақат камен намемонам, тамошо мекунам. Фаҳмо, нини баднавсак. Амин. Апаҷон, ба пеш, раҳмат. Иштиёи язна карнай не овакай. Сев хубони ку ҳам хубомаза астаги. Овакай ранг да пачка. Вай краситель барои тухм дигай. Значит, вай дигай, намедонам, ман яъне хеле панҷтагаша мехаридам, вая дар тухмам када мешид, некем дар чиам дохта мешид. Апа, ми рецепти тортона як бор нишон тиҳед, апа, рецепти бисквитча, апа. Нишон додагим ку, бо нишон тим, повтор мешо, хизиқ мешан одамо. Ошхонаи тоҷикӣ, алейкум салом, хуш омадӣ. Салом, зодрӯз муборак. Имия, хуш омадӣ. Баъд як рӯз наход морам торт нахӯрем Новый года. Набати ангур омад. Салом алейк, айдеҳаи Воруқ, зодрӯз муборак, садсола шавӣ. Э, муборак шава зодрӯз. Ваҳ, торти ватане, ман рафтум тортхарӣ магазин. Э, майл. Конкурс бепул 500 рубл, хабар гиред. Ношукрӣ коро да кайсоле, агар бача медоштум, меғалтид. Э, майла, апаи Рухшона, и апаи Амазон кадам гузаронне ки. Мара нам кайф хӯрдан монда. Э, бой, бас. Занак охи Ҷураева шуда, як бесакам нате охи. Оху ҳама ҷо мол меран. Авхотковӣ. Хай, на, ангур мехӯрам, ангур. Ангур да биё бош, ангур. Апаи Амазонка бега биё. Ангурхӯрӣ. Бешхӯй. Ҳам мева хӯр. Салом, зодрӯз муборак, Дилбар Умарова, хуш омадӣ. Апаҷон, ссылкара кашол ку. Эй вой, ма ссылкара ба ҷои кашол кунам, дурунаш дуромада рафтам. Амин, инами худат хӯрданои язнара дидам, ба худо ҳавасм кард, не ки иштиём надорам. Салом алейк, зодрӯз муборак, акаи занкалону Париноз мега. Э, бас, э вой, ангура ранги Убайдулло Раҷаб хӯрдеста язна. Э, ключ тиендигона додамтан. Морам торт фори, торти шуморо дида. Нӯши ҷон. Манижаҷон, и язна ҳуши мардуми муҳоҷирра кашол мекунад барои чизои ватанҳо. Ми наку мегӯм, наку махона. Бестияташ туруш била. Зодрӯз муборак, шидагира. Ман рафтум севу ангур харид. Ина ҳама меброи магазин мера. Дӯстони азиз, лайк камай ку, чисто по-братски я лайк шафа кунед. Фарики Кулобиро биё бугум. На самом деле ранги ма будае. Ма я зан ҳастам. Апамай охи, апам. Амазонка апа. Зодрӯза дукаса ҷашн гирифтесте, на? О, Париноз, наомадӣ. Апа Ҷураева, фамилиятон? Ҳамин рӯзу. Ҳамин рӯзису. Муборак шава, Ҷураева шиди, Манижаҷон, раҳмат. Касе шава, мешам сразу, мега Фарахшо. Ключ ҷан, илтимос. Ошхонаи тоҷикӣ, ключ додагим то на? Дилам торт кашид, раҳмат, апаҷон, саломат. Апа, даруни торта нишон. Чӣ би? Язна, табрик, сад баравед, ҳиҷ ба ҳаҷ баравед. Раҳмат, Зумруз. Язна ранги Амазонка бугу, биёвем, бихӯред. Дӯстон, обуна шавед. Зодрӯз муборак, худо садсола шавед. Ҳамун дуруни торт я нишон бидед. Зодрӯз муборак, худо садсола шавӣ. Ҳамура мегум, охи рӯи экрана усу куне, набинамак. Ина Фаридуни Кулоби руш када. Ай даҳанмон об рехтеста. Апаи Манижа, дар пушти экран акама меҳрубонӣ дорӣ, мушкувак. Ангура ангуруш будай, о. Фаридуни Кулобӣ. Апа, дар бисквит равған медозӣ? Дар хамирш? Бале, медозам. Зодрӯз муборак. Китоб нишонте мега? Салом алейк, ва алейкум ассалом, Ҳонор. И Фаридун ягон аруси Кулобӣ ёфта чи? Не, я апаи Кулобӣ. Я апаҷони Кулобӣ ёфта. Ина торт дурунуш. Зодрӯз муборак, салом алейк, дар ҳаққи мо дуо кунед, соз шавем. Умедҷон Шеров, Худо шифои комили битиятона, раҳмат. Кулюҷ, ошхонаи тоҷикӣ кулюҷ дорӣ? Худто намебинӣ, кабута ки ай. Алиева, Алиева, салом, ва алейкум ассалом. Апа, маҳрам бухон. Маҳрам бухон. Марам бухон. Ва алейкум ассалом, Ҳонор, хондум та. Ҳонор, зодрӯз муборак, Худо садсола шави, хондум та. Раҳмат гуфтум. Қаймоқа кати чӣ мезанӣ дар дарун? Қаймоқа кати сахарный пудра. Хай, ман аср хонӣ рафтум, бо миём. Подписчикои Манижа фасас карда мада подписаться кунед. Салом, апасози ташкили. Вол, аср шуда ку? Аср шуда? И барои ака. Раҳмат. Апа, канали Фарик чӣ ном дора? Фариза ТВ. Э, раҳмат. Чӣ бихон? Куя бугу чира? Очень добрый день. Ҳамин? Худ бугу бихон. Самый лучший подругу и Апа, шо зада? Короче, ман Нав дидум, асалчаи мара бин ва раққосачаро бинана. Ба Худо, иқа меҳрубонем, чӣ бугумтон охи, оилаи беҳтарин мисли чӣ бугумтон, дӯст, рафиқ, дугона ҳастем байни якдигаратон, машалло. Э, майли. Фариза, салом. Фариза, салом. Фариза, салом гуфта. Салом гу. Акфандем охи, ака доштӣ. Апа, ту чанд солаӣ? Ман 27 сола. Чӣ да музика нест, иқа рақс кунен охи? Галина Ивановна рақс кунем мекунам, маҳкам мекунам. Тамом, дига эфирро намебинем, моро дига. Биё, гитара биёр, мо бай мехонам. Вой, не, не, раҳмати калон. Пӯшон дара. Гитара биёр. Не. Агар ҳами креми шефа кати сгущёнка бизанӣ дар дарунаш мешава? Бале, мешава. Салом, сози апа, ва алейкум ба салом, Мумтоза. Обуна шавед, дӯстон, мега ошхонаи тоҷикӣ. Раҳмат, саломат бошед, духтаракҳои хушрӯ, обуна шавед, пушаймон намешавед. Зарина зодрӯз наомада ё падаркуша ваздинай нарасида? Ози наомада ва ё нарасидан қати Расул. Намоз то бухонем бо чақчақ, ҳоли намоз мехонем. Биёя иҷо Манижа Давлатова, шумо куҷои Хуросонен? Манижа Давлатова, оҳо. Мо ай уяли. Апа, чӣ подарка карди шавҳар ба? Бега бибине. Наё. Нахон, мо мекушем. Ма, ягон музыка бизан. Агар рақс кун. Бол подушку, подушку нест. Ва? Касе 500 рубл гузорам. Зарина Алиева. Апай Зарина. Чӣ да? Реклама бузайда. Салом, апа, шумо зодрӯз муборак. Созен? Шукронаи Худо, соз, Гулнора. Маҳваҷ дар куҷо? Маҳваҷ дар Садик. Таваллудто 94 ми? Бале. Апа, ман дига дар канали Фарик подписаться мекунам. Раҳмат. Хуросон не, Ҳисор. Ман Хуросон хондам. Ҳисорӣ? Не, не, мо ай Хуросонем. Салом, зодрӯз муборак, ҳазор раҳмат, хоҳари аз ина хоҳар шумо омада. Чӣ мо сум гузарондӣ? Ҳамин буда? Зарина, Зарина, фамилият Алиева? Фарик ба пеш ме. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Созе, нағзе, Хуштоманҷон, саломатӣ, созе. Воҳ, анаҳа. Хуштоманҷон. Ина нависта метавонӣ тоҷикӣ? Кани? И дига. И ҳавая. Ҳавая? Манижа Давлатовара заказ кардем ку зодрӯздаҳо. Ва алейкум ба салом, апаи Зарина. Соати 4 ба асрша намерем. Бурух, аср бухонам, бурам бухонам. Бахшиш, кор доштем, ҳеҷ гап не. Хусурҷон, зодрӯз муборак, Худованд ҳамеша ҳамин хел хурсанд бошад, ҳазорсола шавед, Хусурҷон. Раҳмат, раҳмат. Апай Манижа, баъд ӯ торти сеэтаҷара куҷо шид? Торти сеэтаҷа бурда додан шуда, соҳибош. Реклама кунема, дугон. Ошхонаи тоҷикита, дӯстони азиз, касе обуна нест, обуна шав. Хай, майлаш, фабрика салом буген. Фабрика. Фабрика салом. Салом, салом, дӯстони азиз. Мо омадем, хуш омадӣ, апай Зарина. Ваҳ, Зарина, хуш омадӣ. Салом алейк, Али Умар, хуш омадӣ. Соня мактабаҳо. Шавҳартон таваллудашон чанд? Таваллудто 43 сола мешавад. Биёвед худтон. Хуштоманҷон, дар корум ба дига тел дуромадагиюм. Гуфтум, хусурум зодрӯз дора, будром табрик кунам. Раҳмат, гап нестай. Салом алейк, зодрӯз муборак, ака. Раҳмат, Умар Каримов. Баробари ма бидаен, дугонаҷон. Тоҷикистон бирам, хонатон мерам, Блюдаҷон. Гап нестай. Худо умри дароз бита, илоҳим. Омин. Акай соле 100-сола шавед. Не ки ёш бесте. Э, ҳазор раҳмат, Зарина. Ози калазардо бинан, қаврак ма мекунанд дар кор, не ки гирехта эфири шумо дуромадам. Гап нестай, не ки бо ай кору намонӣ ба аҳмеди эфири мо. Торт соқ саломат бурден, чапа нашид? Не, бурда дода додум, мега, намедонам. Шоира Назарова, ва алейкум ба салом. Ма ай эфир дер кардам, не. Салом алейк, ма доим қафо мемонам ай эфиро. Торда гап не, 100-сола шавен, хушбахт бошен, умри дарозу пур аз хушбахтиҳо насибатон гардад, омин. Бо эҳтиром, холаи Майраматон. Холаҷон, хуш омадӣ. Созани хубай, фарзандо хубай, набераҳо. Пари, салом, мега Заринаҷон, мега. Хуш омадед ҳама каса. Гуфтум, я нафас накашида ҳамата то охира бихонам. Наген, ҳами гапоя да фари кусония хуб намешавад. Зодрӯз муборак, ака, 100-сола шавед, дар болои сари фарзандотон зинда бошед, омин. Сайрамби Файзовна, язна, с днём рождения. Шоира Назарова, хуш омадед. Торта пухтесам, торт пухтесам. Гап нестай, торт пухтеста бошед. Хуш омадед ҳама каса. Лайкоро монед, лайкоро 200 кунед, я ҳаракат кунед. Хуштоманҷон, ҳамаи одамои эфирда як кусоки торт битен, бихӯрем, шав ҳамамон торт хов бинем. Гап нест, аиҷа дода бишавм, ҳама да ҳар рӯз метем. Ҳазорсола шавен, зодрӯз муборак шава. Канали Абдуллоҷонам реклама к, апаҷон. Гап нестай. Забони арабӣ, марҳамат, дӯстони азиз, касе ки дар забони арабиро ёд гирифтан мехоҳад, забондонӣ, ҷаҳондонӣ, дарсҳои арабӣ мегзарад. Хуш бошӣ, Блюдаҷон. Ака, 100-сола шавед, мега. Раҳмат. Тоқи фарикда гап не. Умар Каримов якта подписчик мо рой кардагиан, ҳозир мемонем видеоша, баъд бибинед. Лайка монед, илтимос, сабр кунед, лайк монед, илтимос, мега. Рост мега. Зодрӯз муборак. Ягон кас обуна мешида боша? Хусурҷон, падарка чӣ кард, хуштоманҷонум? Оли бега мебинед, чи чӣ кардумша. Лайка қаб. Раҳмат, Шариф Фаридун, ягон чӣ гап зан. Ина мо кути Фариза шеъре зиёд кардастем. Шеъри чие ку? Барои папааш. Ё оли бега табрик мекунанд, дӯстони азиз. День рождения давом дора, ай саҳарӣ то яғотчова. Аллоҳ ҳамеша бо ҳам болои сари фарзандон бошед, пиру кампир, пучала мучала шаведу файзи хона бошед, бо ҳам давлати пирӣ ронед, фарзандҳотонам хушбахт бошанд ҳамеша. Раҳмат, Париноз хоҳарҷон. Соня дар куҷое? Соня дар мактабай. Морам реклама ку, ошхонаи тоҷикирам, дӯстони азиз, дуромада обуна шавед. Париноз, омин. Салом, Анижахон, язна мулло, 100-сола шаванд, умри дароз, сиҳат, хушбахтиҳои дунё насибаш кунад, омин. Ва алайкум ассалом. Маҳвашта. Замаваш миди? Мурад Сафаров, куя суруд хонед. Хуш омадед, 100 нафар. Лайкҳоро 200 кунед, дӯстони азиз. Худо ҳама вақт хушбахт бошед. Апаҷон, шумо ҳисорӣ гап мезанем ку? Воҳ, онҳо. Хусурҷон, илоҳинам ҳамеша ами хел хурсанду шод бошед, дар болои сари фарзандо бошед, бо хуштаманҷонам хушу саломат зиндагӣ кунед, омин. Хай, дӯстони азиз, Заринаҷон, хай, мега. Ма гуфтум ку, ба сарша бирен, соати 4:20 шид. 4:20 шид соат? Ака мара раҳмат нагуфтен. Азиза раҳмати калон нози намозш хонда биё ҳамата бо айсар раҳмат мега ба ма мерам дига намеём. Буҷун. Ки будая ҳисор? Торта киштем ку. Париноз куҷо? Хуш омадед ҳама каса дӯстони азиз. Эха ҳеҷ гап надора то 5 биёрем мешав. Ак просто дер кардем охи намедонам. Фақат 20 камда мерем, ҳамин рӯзои эфир дер мекунем, ҳамин соат аҳамият наметиҳем, ба чақчақи хумон саргардон мешавем, рӯ дер мекунем. Бо кай эфир мекунем? Бо рӯзи бозор. Не, охи туро нишон бидем, ози акаш беба нишон метиҳем. Эфири махта мекунем. Зарина вақти кор дар қишлоқ. Хуштоманҷон авқот кунен хирен накарден дар зодрӯзи хусурҷонам. Не, дар авқот накардем, мо уҷа рафта омадем, хӯрок надоштем. Насиб бега хӯрок мекунем яҷоя. Садик наздикай, бале садик наздикай. 5 ма 8 минута мерам, Фарик 4 минута. Вай я намуд раҳ мегарда, ма будавум вай раҳ бигарда ҳар думан якина меши. Не, ягон кас наомад. Ихали специально биё нагуфтем, ихали просто биё гуфтем дар видео, дар телефон, ихали барои мо мумкин омада намедонам. Акай Солеҳ ҳама вақт ҳамроҳи Манижахон бошед, леки фикри зиндазангирия накунед дига. Омин. Пари майли бо биё. Хуш омадед дӯстони азиз ҳама каса. Я бори дига. Апа ма зан ҳастам, чӣ ба ёвонӣ гап мезанед? Исо Замонов? Намедонам чӣ бо ёвонӣ гап мезанам, хеле ай лаҳҷаи гапзанимонам хеле. Апай Манижа, лабай дарё влог. Хуш омадед я бори дига ҳама каса, ё ки мада набуромадеса нависагам. Бефикри зангирӣ намешава да мардако. О, и фикр ҳама вақт аз саршон аст. Куя зани дига бигирам, куя хеле кунам. И фикр ай фикршон берун намерава. Ҳо, ҳо, ҳоле эфир давом кардеса. Не, намурда, ягон вақт намурда. Мумкин часпидагӣ боша, лекин намурда. Касе лайкҳоро намонда, дӯстони азиз, лайкҳоро бимонанд. Чӣ сусида? Хонди? Сидез мабезебда, бале, ози мардако барои зани дуюм гирӣ қобиланд. Қопилка кадестан. Дӯстони азиз, ака давом шавар мехона, ай нами келину духон. Кани келинима? Хуштоманҷон, эфир кай сар шуд? Эфир 1 соату 10 минут чи? Зади. Ози мардако барои зани дуюм гирӣ кадестан. Мо рафтанӣ будем, зод биё нагуфтем, наомадем. Париноз аку. Ҳамун зодрӯзи Фарик ахмақ шудем. Ҳама чиёмон исреф шуд, парсофтем. Я зани дига гирам, да худам ғам бигирамша фикр намекунам. Умар Камолов. Тоба акнун ҳозир я зан хватитай. Хватитай, о. Акай Солеҳ накарди капилка. Капилка кардестам, ол на сеюм шавал бо дальше продолжение следует, гуфти. Мариам, Мариам, алҳамдулиллоҳ, шукронаи Аллоҳ, нағзен шумо. Ҳазираш раҳман. Ай соат ҳисоб кунира як чизе шидам, ки кай соат 2 мешава, дар шумо ма будром дер намонам. Ай хушиҳои Хусурҷон. Эй ҳазор раҳмат. Келин ҳазор раҳмат. Акай Солеҳ гуфтум дига зан гирия фикр накуне, набуде бихонен. Ҳозираш фикр накардестаму, как чун бо дальше. Якзана зандор нест, дузана соҳибзана, сезана қанчазана, чорзана марди мардо будай. Оҳо, Париноз. Шид, аку ира ма фаҳмидум, ира аку дар калам ҷо гирифта, дар память сохранить карда мемонам. А шумо сеюмш уже фикр доред. Не, сеюмш ҳами Манижа худаш сеюма. Худо ҳам вақт як ҷой бошен, қатъи Манижаҷон, ҳазор раҳмат. Олиам дар фикри загирӣ мардум. Ассалом акаҷон, ва алайкум басалом. Сафия, Сафия и торт зиёдатӣ кард. Хусурҷон, монен коқ шава. Ҳар вақте омадам дар ҷои тар карда мехӯрам. Зодрӯз муборак гуфта Хусурҷон, ҳазор раҳмат келин. О, и торт акол бояд 2 рӯз и тортро мехӯранда. И аз нам апам қатӣ мера то қиёмата. Дарё блог, иншоллоҳо насиб. Париноз, ба и гапҳои мардакора ҳаво додӣ. Гап нест акаҷон. Хусурҷон, дар бораи зани дуюм гап назанен, ки ма амиҷаям. Хуштоманҷонма шӯрандозӣ мекунам. Хуштоманат худаш зани сеюма, фикри зани чорума кадестама. Хош биген, худо нишон натеҳед, дузанара талхаҳам мекафад. Ошхонаи тоҷикӣ чиба? Чиба дузанара бифаҳми талхот мекафа? Донистам. И хоҳари ма чӣ хеле карда? Барои чӣ? Ба чӣ мақсад? Акаҷон, зодрӯз муборак. Фарик акаи соле зодрӯз. Эй хоҳари ма, гап нест. Зодрӯз муборак. Фарик, Сония, салом. Москва, Москва, ва алайкум басалом. Ҳазор раҳмат, хуш омадӣ. Париноз бигӯ. Тоба, тоба, алов нас. Мардако якум, дуюм, сеюм, чорум наход ҳамин хел хавотие. Мардако шароит дорем, бигирем, савоб аст, гуноҳ нест. Ана, Юсуф, ростша гуфтӣ. Талха як тараф беста, ҳаво мерасата. Язна рафтан садик. О, Фарик уже рафт, расид. Ин ҳами як қадам раи садик. Фаридун 3 минуту, 4 минуту мераса. Апаҷоно, буно шавем. Савобуш ай шумо боша, бас ай, дар кор нест ай мода бародар. Умар Каримов мега. А гап дар шароит боша, мо шароит надорем. Ҳа. Зани ҳевари ман ҳоли шиштай фатир тунукада. Садик нарафтай, соат 16:27 шид. Худо нигаҳбонатон ака, ма канали Фарик рафтум. Хонор, хонор, канали Фарик куҷода? Канали Фариза? Ё ки ягон канали дигар? Салом алейкум ака, зодрӯз муборак, Худованд садсола шавед. Чӣ орзуе дорем, ба орзуотон расонад Аллоҳ. Ситорамо Сулаймонова, ҳазор раҳмат. Ва алайкум басалом, хуш омадӣ. Худо ҳаматон ба бахти якуматон хуша пир куна. Касе фикри дуюм сеюмша куна, гӯшош ғалта. Ки шароит дора дар ин замони як зана қинай нигоҳш кардан? Шароитам дошта бошӣ, айраш ки мемрӣ. Шумо айчиб гап мезанем. Асли куҷо ҳастем? Манижа Давлатова, мо аслаш ай райони Хуросон. Хусурҷон, ҳаво нагирен. Зани дигар гуфтӣ, ки имшаб дар амир рӯзо зодрӯз дар берун хоб мекунем. Сасулка баста айхунукира. О, аку. Ами зано рашки кадагитон гуноҳай накунен, сабр кунен, қиёмата обод мекунен. Яъне шавҳар ба розигии худтон зан тен, агар шароит боша, рост биҳишт мерем. О, Юсуф гапи зӯро гуфт. Ошхонаи тоҷикӣ рост ба худо як ташма инфаркт мешавам точно. Тоҷикои мо фақат дар фикри зангириян, ёфтан гапи савоб гуфта, фикри пешравиро кунем намеша. Э додар, баъд ӯ зане гирифтӣ? Не, тамом худша чун. Эй Фариза, успокойся, пожалуйста. Касе зани дуюм мегире, я чуқурида дуроя набуроя. Москва, Москва. Юсуф и гапотоне ангада гӯяд. Э вой, ба дасти худ мо зан дода ҷомое тием ба. Рашк ай дӯстдорӣ ҳай бародари хоҳари. Юсуфи гапҳото бира дар пеши занат бугӯ, инвалидт мекуна, зан гирифта наметавонӣ дигар. Биҳишт ба як зангирӣ нестай, дигар роҳҳош ҳастай барои биҳишт рафтан. Умар Каримов, ҳо, рост мегӣ. Ман асро розӣ намешавам барои зангирӣ шавҳарам. Ҳайрон мешавам, зан зан гир, занакҳо дар рӯи раҳан ки мегирашона, фақат одам зан дора, одам зан дора, чӣ зан меган, ҳайрон. Зарина хоҳарҷон, ҳазор раҳмат барои табрикотут. Чӣ кор кардӣ дар телефон, дар чӣ? Дар карта дин гуфта пул гузашт. Париноз мара худаш зан мета, ваъда додааст, ма дар 5 сол Қуръон хондам. Агар ягонта ба ҷоӣ надошта бошад. Ман бошам ҳаргиз ошхонаи тоҷикӣ. Салом алейкум, дунёи бонувон. Ва алейкум ба салом, хуш омадӣ. Зан, зан, зан. Зан чӣ дар кор? Зан якташ боша, якта. Зани ба имону ба маданияту ҳурмат куната, ҳамуш бас айсари гӯшу зиёдтар. Ҳам суме ки зани дуюм дар расход мекунӣ, мегирӣ, вай чӣ мекунӣ, ҳами зани якум расход ку, нигоҳубин ку, ҳаму даҳо занои последующий, ҳам занои мегирифтагита чӣ ёш мемона то мурданша. Манам ҳамин хел шумо зангириша намехоҳам, мемурам. Ва алейкум салом. Ҳо, Дарё Юсуф, қаврта ба дасти худат мекунӣ. Хиёли занҳо хушбахт мекунад. Як зана як бари рӯшсиёҳай, ду зана ду рӯшсиёҳай. Ман ҳеҷ гоҳ розӣ нестам ба зангирии шавҳарам. Акаи солҳои зодрӯз чӣ хел гузашт? Зарина хоҳарҷон, зодрӯз оли ин ҳами майда майда, ин ҳами чахчах карда гаштем. Имрӯз кира менеҷера фамилияша Ҷураева кардем. Зарина, табрик намекунӣ? Имрӯз рафтем ЗАГСа гирифтем. Фаризара Солеҳзода кардем. Солеҳзода Фаризаи Солеҳ. Бо як зана ба зан будааст, зана соҳиби зан будааст. Тоба. Дорш мекашам, бифаҳм, ҳар рӯз бозӣ мекунад, темболи зан. Э, ҳамун шароит дуюм мегирӣ, якум фаромӯш мекунӣ. Э, рост гуфтен, акаҷон, Худо нигаҳбонатон бошад, акаи Солеҳ. Умар Каримов, ҳазор раҳмат. Ҳозир дар ин замони духтарҳо бисёр бад шидагианд. Дигар чӣ кор мекунед? Зани дуюма, сеюма мешаванд. Э, мардум, мо мегем местем, не ки дар насиб шавҳар боша, Худо дар каши мегира, Худованд фаромӯш накунед. Худо ҳазорон бор шукр, ки зани аввал ҳастем. Худоҷон духтарамон бахт диҳад. Ошхонаи тоҷикӣ. Омин. Ошхона рост, дар ин ҳами Тоҷикистон ози духтарои 20сола розиянд дуюм занда бешӯхӣ. Воҳ! Апаи Зарина гуфтам. Зарина хоҳарҷон, чӣ кор кардест? Маҳваш гузарондем язна. Маҳвашам гузарондед язна. Маҳваша гуфтем ку Дарё влог хоҳарҷон, авай камтар проблематичный, вай короче суд, через суд кардан дар кор, суда рафтан дар кор. Насиб боша, баъди соли нав ҳаму айпуш мешавем. Салом алейкум. Ва алейкум. Табрик, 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 чанд хурсандӣ якҷоя шудааст. Умар Каримов, ҳазор раҳмат. Ассалому алейкум. Фамилия духтаратон шустестен, акаи Солеҳ? Фамилияи манижара қатъи Фариза. Ака, ма канали Фаризара гуфтам, хато нафаҳмед. А хонор, хонор, майли, гап нест, майли, хай, Хусурҷон, дар паноҳи Худо бошен. Ма буром, ки кором мондай, оли калазардо бинанд, қаврма мекунанд. Гап нест, келон, ҳазор раҳмат. Медоред, дастгирӣ мекунед, лайкҳоромон бабура, бо лайкта гирифта нарай. Зарина, мараам номи Алиш кардам. Ман ҳамиқа баъд мебинам занои дуюм дуюма ки пари париноз. Маҳвашам кунен, савоб мегирен. Язна Самира Самирчик, иншолло, гуфтем ку аму через суд кардан дар кор мекунем, иншолло. Фаҳмо, бо номи худатона гузарондем, беҳтарин мешагӯем. Зарина, ман зодрӯз дорум, морам дар хурсандитон шарикем. Зарина, ҳазор раҳмат, хоҳарҷон. Акияташ ма Мекунад дуюмшу тах акаи соле торта маззаш чӣ хела? Шоира Назарова торта маззаш аҷоиботай. Хонор хонор майли хай. Ҳазор раҳмат ки омадед, дастгирӣ кардед. Ассалому алайкум бо кулли мардуми мусалмон рӯи олам. Ва алайкум ба салом, шафоат ёди Худо. Хуш омадед. Дар эфир успет кардем. Мелос ҳо эфир хай нав якним соат шуда. Лайкҳоро монед дӯстони азиз. Ина подписаться мекунам, баромадам ай эфир. Хонор хонор гап нест, ҳазор раҳмат. Дарё влог. Дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед. Касе нав омадай лайкҳоро монед, касе подписаться кардагӣ неста, подписаться куна. Вообще мо дар ҳамин ҷоем. И бега Расул чӣ намекарда боша? Эфири саволу ҷавоб намекарда боша? Ношигирӣ. Хай кадоме ду ва се ва чор зан гирифтане боша, ман тавсияш метам, хато намекунанд. Ман мерам, кор дорам. Гап нест Юсуф, ҳазор раҳмат. Хай ба зодрӯзи гузашта. Инҷа ҷашни мавлуд будааст. Ку Худованд бо он касоне ки мавлуд доранд умри дароз, ризқи фарзо, зиндагии хуш, сарҷамъи оила аз даргоҳи илоҳӣ металабем. Омин. Омин. Шафоат ёди Худо, ҳазор раҳмат. Ака рӯзи таваллуди кияй? Рӯзи таваллуди худам. Не ки апаҳо ба розигии худтон шавҳар битен, савоб мегирем. Я знаю. Акаи Расул савол тайёр дора, оли барои аму нест. Рӯё Самиева, ассалом созен, язна хубен, фарзандо ҳама нағз, зодрӯзатон муборак шавад, садсола шавем. Худованд умри дарози пурбаракат насибатон гардонад, дар байни фарзандотон давлати пирӣ ронед. Омин. Омин. Рӯё Самиева, ҳазор раҳмат. Шоира, акаҷон канали Абдуллоҷон да подписаться ку мегуфтед. Раҳмат. Дӯстони азиз, инамҷа канали Абдуллоҷон, Абдуллоҷон чи ссылката парто. Инамҷа дӯстони азиз, ягонташ мешдигист подписаться. Зарина фикр ман на ман дар ду дунё розӣ нестам. Юсуф ака, номи ман Аюбай Хонор. Телефонам номи ман Аюбай, номи телефонам Хонор аст. Фаҳмо, фаҳмо. Просто иҷа Хонор Хонор бурам дига, барои ҳаму Хонор гуфтам. Та салом ва алайкум ба салом. Дӯстони азиз, касе наомда лайкҳоро монед. Зарина ҷои мада бест омадан ма ҳеҷ кам нашина. Беҳтарин эфири шид ака, мардак борӣ. Гап нест Аюб, ҳазор раҳмат. Аҳе ин Юсуфҷон додари ма нав аз сарчашмаи зиндагӣ. Фаҳм хел. Ака чанд сола шидем? 43. Ссылкаро роӣ кунем чӣ хел? Акаҷон парина рост мегӣ. Оли собуни занаки тоҷика ҷоман шуштагӣ нести Юсуф. Шоира хай оли ба гуфтаи ма мефаҳми язна тиха зан гирифт. Юсуф ҳами хел мегӣ, оли манижа биёя. Имрӯз фамилияш алиш кардем, Ҷураева кардем, пага бо гашта фамилияро бо магарам алиш кунем. Сообщение мара нахондем. Собит Сабиров. Сообщение худта дар куҷои Собит Сабиров, Собит Сабиров, Собит Сабиров. Ассалому алайкум. Созен хубен, табрик, садсола шавен, ака ҳамавақт бошен. Омин, хуш омадӣ. Ва алайкум ба салом Собит Сабиров. Ҳазор раҳмат барои табрикотон. Бо дигарон тавсия додаистанд. Бигир. Юсуф язнара амиқа кор мефарми ки ай шалпариро на. Юсуф и клубиё Италия зан нестанд. Дӯстони азиз, ҳама касе хуш омадед. Касе навомадагай лайкҳоро мона. Зарина, мо барои зодрӯзи акаи Солеҳ гӯспанд куштем. Мурдум ай калла тозакунира. Гӯспанду каллаш чӣ кор мекунӣ? Гӯспанду каллаш парто. Париноз, ҷома надошта бошӣ, либос дора танаш. Ака, ма бирам ки мара мекушанд. Гап неста, Юсуф, ҳазор раҳмат ки омадӣ, дастгирӣ кардед. Касе лайкҳоро мондагӣ нест, лайкҳоро монед, дӯстони азиз. Салом алейкум, апашкаҷон. Баха, ва алейкум ба салом. Хуш омадед. Далда кунед ба мазза ҳай. Не, Юсуфҷон, мо дидем ки чӣ қадар рашки зан шоира офарин. Каллаша далда мекунем, шуморо металбем. Париноз, гап нест, ҳазор раҳмат. Дӯстони азиз, касе ин ҳами одам бисёр буд, ман намозхона рафтам, омадам, кам монда чӯта. Овард маҳоша. Ассалому алайкум, Париша торт. Ва алайкум ба салом, хуш омадед. Ташкили гирмай, ҳо, зодрӯз муборак, акаҷон. Ҳазор раҳмат, хоҳари азиз, Париша торт. Касе навомадага чира мона лайкҳоро. Ҳама хӯроки бамазза далда. О, маҳваши ма омад, ҳо, Самир, Самирчик омад. Маҳваш? Я иҷа биё апаш я бина. Солеҳ додаракам иқа шиштиян ки гушна шидиян. Ҳама абел рафтай. Ҳа, чпуш биё, сразу либосот набро рохи. Ҳа, чпуш биё иҷа апаш бината. Салом алайкум, зодрӯз муборак, додарҷон. Худованд садсола шавӣ, баъд аз он пир шавӣ. Анис Ҳусейнов, ва алайкум ба салом, хуш омадӣ. Нав омадагӣ бошӣ, лайкҳоро мон. Ҳамеша дар канори якдигар сиҳату саломат ва хушбахт монед бо апаи Манижа. Ҳазор раҳмат, Париша торт, хоҳари азиз, ба суханҳои нек. Ассалому алайкум, мама троих детей. Ва алайкум ба салом, хуш омадӣ. Самир Самирчик пурсидеса, Юсуф олиам ҳамиҷаи? Юсуф, бале, ӯ танҳо бо. Нав дуром дига лайка намондед ба фикри мо. Дӯстони азиз, лайкҳоро жалеет накунед. Ай, бишин. Ки Самира Самирчиги на маҳваш. Салом буга паша. Салом. Тез чӣ кунем ки ёки Фарик. Э Фарик. Биё дабари маҳваш буши, маҳваш нишон бидем. Самира Самирчи хоҳари маҳваша Фарикам дабарш бишинонем ки чи эфира маҳкам накунам. Ина маҳваш. Дӯстони азиз, лайкҳоро фаромӯш накунед. Иҷа зодрӯз будай, зодрӯз муборак, Худобахш Кабиров. О, зодрӯзай. Ҳазор раҳмат. Ассалом Маҳваҷони биби, ман ин Маҳваҷонро дӯстаке медорам. Шафоат ёди Худо. Шоира Язнара гӯ зан. Самира ҳамин хел кардан дар кор. Байни худтон гап задестигар, ман намехонам. Фирдавс Азизов, салом алейкум, ва алейкум басалом. Тоҷиддин Қурбонов, сози хуби ака, зодрӯз муборак. Шукронаи Аллоҳ соз, ҳазор раҳмат. Касе нав омадаи дӯстони азиз лайк. Ин ҳами одамо нав омадаистиян, одамои нав омадагӣ лайка намондаистиян. Почему? Лайкҳоро монед дӯстони азиз. Лайкҳоро жалеть накунед. Ҳама касе я бинед ку касе лайк мондагӣ нест ҳаминҷа. Салом додагӣ бисёр ҳам салом додаистиян, не ки нав омада салом додаистиян, не ки лайкҳоро намондаистиян. Чӣ ба кӯдакон нишон тиҳен, эфира маҳкам намекунад. Қачон акашон шиштагиай ки париша торт хоҳар ин ака шиштагиай барои ҳам маҳкам намекунад. Яксаду ҳафтоду чорум лайк ман Рӯё Самиева, ҳазор раҳмат. Маҳваш нав омадай, бирова либосҳош бирора. Либосҳои домашниш пӯша. Майли хай. Дӯстони азиз, ҳама касе хуш омадед. Касе лайкҳоро мондагӣ нест, лайкҳоро монанд. Тоҷикистон шоре. Шафоат Аллоҳ дар. Дӯстони азиз, як бор дига ҳама кас хуш омадед. Шоира, шумо ҳозир дар Тоҷикистонед? Чой байни худтон гап задастигирем, ман намехонам дӯстони азиз. Барои чӣ ки хай чӣ дар кор хондам? Салом алейк, салом аз Ворух. Зодрӯз муборак акаҷон. Омега Продуктион. Ва алейкум басалом, хуш омадӣ. Нав даромада бошед агар лайкҳоро монед. Дӯстони азиз, лайкҳоро як дусад кунед. Ва алейкум басалом, ҳазор раҳмат барои даромада табрик кардантон. Ин мега соли нав. Апаи ман инҷо куҷо рафтан ако? Ҳамин ҷае. Ҷураева. Тамом а? Тамом накардӣ? Биё баъд мекунем. Шав дароз ай занак чақчақ кида чақчақ кида мекунем. Биё иҷа қатъи одамо гап зан охи. Эфир бе ту интерес нест. Язна як бори дига табрик. Самира Самирчик, ҳазор раҳмат. Худоҷон доим ҳами хел бошен. Раҳмат Самира Самирчик. Фамилияи наваш қатъи ҷеғ заден акун. О, тамом аку дига фамилияи наваш қатъи ҷеғ мезанам. Зиндагӣ ҳамияй мардак бояд азоб бикашад. Чӣ да? Шоира Назарова, чӣ да мардак бояд азоб бикашад? Азоб накаша охир. Азоб не обязательно. Язна мегум канали мада обуна шавен гӯен. А дӯстони азиз, ин ҳаминҷо Дарё влог каналшо закрепить мекунам дар инам боло. Касе обуна неста, обуна шава. Влогои хуб дора. Занак бояд дам бигира, роҳат кунад. Ҳама каса хушомадед. Ҳама буромада рафта. Ҳозир ман миём, дӯстони азиз, ям як слоиш монда, ва бишакум миём. Креми дурун шикадасти? Хай дӯстони азиз, имрӯз ман зодрӯз дорам гуфта ҷураева маро ғам надодеста. Набоша ҳамаша худам мекунам. Ҳам бисквитуш то гуландозиш худам мекардам. Мард дӯст дорад беороишу салон дӯст доштан мегирад. Падарта раҳмат, хоҳари азиз. Дарё влог инами рост шуда гуфтеса. Ман менеҷер мегӯм ки ту зани маи, мадам чӣ хеле ҳам худо туро офарид, дига ҳам хеле маъқуле. Не ки агар зани диго бош, форт ки барои худто хушрӯ кунӣ майдон бироӣ, значит ту мефорта шӯи дига кунӣ. Бечора дига ҳам метарсад, ҳам гап метарсад, худша краска ҳам намекунам. Мадам чӣ хеле ҳастам, ҳам хеле маъқул ахи. Чанд сола шудаем Фирдавси Азизов 19 сола. Ва апай Шафоат Дарё влог акун. Эх, если бы я была ваша соседка, то одну кусочку торта меня тоже дали. Аминка, о, биё, Тоҷикистон биё. Аминка тоҷикӣ? Шоири мо дастмо хати меҳ. Самираҷон чо кардӣ ва гуфти ҷони апа? Шоира мо дастмо хати мешӯем мошина не. Ака ранги худам будай. Машааллоҳ, рост мегӯӣ, мард бояд рашки суннатӣ дошта бошад. Бале, рост сад хута хушрӯ кунӣ, меҳр надошта бошӣ, нигоҳ намекунанд. Ҳо, апай Шафоат, дилам сӯхт. Худоҷон сабртон тия. Рост гап дар салон равӣ нест. Нав як ҳамсояи хушрӯ доштем. Беҳад занаки хушрӯ буд. Бечора занак дарак ёфта, ки шуш зан гирифта. Аминка, ай куҷоен шумо? Самира худованд Юсуф кай ту зангирира ай гапи зангирӣ халос мешӣ. Омега. Акаҷон фарзандотонро чӣ хел гражданство ТҶК гитен? Мо ҳам як моҳ пас мерем аз Россия ягон документ лозим мешавад? Омега фарзандо чанд сола? Центр Душанбе. Я сейчас в Москве. Амин хай омади Тоҷикистон? Обязательно приезжай к нам в гости. Будем только рады. Мы всегда рады гостей увидеть в нашем доме. Только те гостей, которые от чистого сердца приходят. Во, мо худумонум хеле гузашт гӯӣ. Акаҷон, центр Душанбе. Баъзе марде ки баъд нафс сад зане ки хушрӯ боша набоша ки бо коршо мекунад. Ҳо, ассалому алайкум, созен ҳама каса иншолло. Сафия мусулманка, ва алайкум ба салом, хуш омадед. Салом алайк ба мардуми эфир. Ман нав омадам. Зодрӯз муборак Язламулло. Худованд садсола шавем, баъд аз он пир шавем, пир гардем бо хоҳари азиз Манижа Бону ва ҳамеша болои сари ҳамсару фарзандонатон нозанинатон бошед. Моҳира Шарипова, ҳазор раҳмат, ва алайкум ба салом, хуш омадӣ. Касе нав омадаге лайкҳоро мона. Як сола Омега продюс, як сола да ягон документ дар кор нест. Ассалому алайкум, Аминка ба Таҷикистон. Ок, спасибо вам, брат, за приглашение. Да, всегда, пожалуйста. Зодрӯзи кӣ буд ки ма дер кардам? Фаранги клуби зодрӯзи ма, зодрӯзи брату, зодрӯзи Язнат. Ака меги, мара ака меги, Манижара апа меги. Хай все равно, все равно, фамилия ваям аку Ҷураева шуд. Салом алейкум, зодрӯз муборак Амрулло Зокиров. Ва алейкум ба салом, ҳазор раҳмат. Э апаҷон диди шоира, апа Шафоат, салом. Самира, тебе какая раз... Чи? Хочу так говорю, мне интересно, такие плохие люди, иди свои дела. Чё как, Самира? Самира, чи навести? Аминка, баъд тоҷикӣ гап занӣ намеша ки як бори Россия меояд, Тоҷикистон фаромӯш мекунем пул. Самира Самирши, хоҳари азиз, агар ҳамин Аминка дар Россия бисёр зиндагӣ кардагӣ бошад, тоҷикиро мумкин ки надона бисёр таргиша. Барои чӣ ки ман 14 сол дар Россия гаштам, Самира хоҳарча. 14 сол дар Россия гаштам, омадам тоҷикиро ку практически хеле чӣ хел бугум? Медонистам, о, я хел ина ҳозир чӣ хеле гап зестам ку, и хеле гап зад наметонистам. Ина 4 сол омадагӣ, мисол ина 4 сол ай меом мерам ку, бо бисёртаргӣ вақт дар ҳамин Тоҷикистону. Тоҷикӣ бо гашта ҳаму лаҳҷаи тоҷикиро ёд гирифтам. Манижаро гирифтам дига. О, манижаро гирифтам дига тоҷикиро ёд гирифтам. Барои ҳаму Самира и хеле Аминка мне тоже всё равно про. Самира барои ҳаму чи иқауқа чира хай мумкини хоҳари хоҳармонам Аминка бисёр дар ҳамун тарафҳо гаштагӣ бошад. Ҳамин хел русӣ қати навистанаш удобно бошад. Самира Самиршик, э вой, Язнам, ман худам ҳамиҷа калон шидам. Не, ба худо бовар намекунӣ Самира, ин ҳами гуфтесам, ма дар уҷа кор мекардем дар як фирма. Қати тоҷикой мумкин хоҳарҷон барои ҳамо. Мумкин қати тоҷикой бисёртарагӣ барои ҳамо. Ма урусҳо қати кор мекардам, хона меомдум, занам рус буд, хуштоманам рус, гудаком рус, фақат русӣ гап мезадем. Хай, ку хеле занг зад Тоҷикистон гап мезадему, ҳаму просто одам чӣ хел бугум, умохта меша ҳаму чи дада, инам руси нависида, руси гап занида, ҳамудо умохта меша. Баъд ина бо гашта бо хай зани тоҷикӣ гирифтам, бо оҳиста оҳиста бо Ако ёдум ромдагӣ набуд, просто мада ҳамун хел удобно буд гап задану нависан, ҳамун хел русӣ қати удобно буд. Салом Язна, меҳрубон дуам, меҳрубон талаб дорам. Амир бухон. Да, брат, мне очень удобно с русском писать, я же 25 лет здесь живу. О, ин ҳамин ма гуфтаистам, ки Самира Самирчик барои ҳаму хеле ҳаму касе чи хеле удобно, ҳаму хеле гап мезанам. 25 сол дар ҳуш зиндагӣ кардагӣ бошад. Хуш омадӣ, Ҳабибулло, раҳмати калом барои табрикотат. Табрик кардӣ. Ҳазор раҳмат. Дӯстони азиз, касе навомда лайкҳоро бамбит кунед, я 200 кунед. Шафоат ёди Аллоҳ, апаҷон, хуш омадед. Ҳама каса хуш омадед. Баъди 20 минут бо мода, баъди 10 минут бо моду шума, я? Чанд шид соат? 5:02. Лайк рафт, сай рафт, сай рафт, сай. 500 рубл партофт. Зарина бу. Қаришу додани омада? Бо гаштра? Расул номуда иста. Расул! Расул, дар куҷои ту? Э, не, гулякамонам қай торт серам ки торт намехӯрам. 29 сола буда, ман да калон буда. Салом алейкум, акаса созен, зодрӯз муборак, Язна. Искан, Искан. Саид Шарифов, хуш омадӣ. Эҳе, Манижаҷон, хандам, раҳмат. Ма додараки ҷон, ма табрик кардум, дуоҳои хубш додум, ҷони апа, раҳмати каллон. Мистер Икс, ин Манижахон торта пухта шид, чӣ омада? Не, оли маҳкам кардум, шол бояд расидига маҳкам кардан дар кораша. Ва алайкум ассалом. Шулоқ моҳи. Мустафо, хуш омадӣ, апаҷон. Апаҷон, Манижа, хушбахт бошед ҳама вақт, дастархонтон ҳамин хел бошад, бо Язна пир шавед. Омин. Ёш бесед бугӯ. Майлаш, хай, ман рафтам, бо миём, насиб, бо имрӯз беавқот намонем. Очаи Рӯё, хуш омадӣ. Дӯстони азиз, лайкҳоро я 200 кунед. Баъди вай ба 300. Баъди вай 300 мешавад. Ин мардуми мо фақат айби якдигарро мекованд. Ки гуфтеста? Моҳира. Язна чанд сола шуданд? 19. 19. Манижа 27, ман 19. Ассалому алайкум, акай ҳамшаҳрӣ, зодрӯзатон муборак, ҳамеша саломат, хушбахт, хушҳол бошед, якҷоя бо зану фарзандотону дар амони Аллоҳ бошед. Ва алайкум ассалом, ҳазор раҳмат, хуш омадӣ. Лайкҳоро монед. Язна нав 19 дуромад, соли дига 18 сола мешавад. Ман боло поён рафтест. Ҳамуро гирифтӣ, а? Дӯстони азиз, се лайки дига намерасад дар 2 соат. Чанд маро нигоҳ кардӣ? Во, Алидин Зокиров, ҷияни мо омад. Чӣ неста? Зодрӯз муборак, мега очам, ай номи мо ҳам зодрӯз муборак. Эй, ҳазор раҳмат, ҷиян. Раҳмат бугӯ, апаҷон ман. Чӣ хеле хусузе, саломатиё хуба? Самира Самир чӣ го, ман худ ма калон гирифтагиам. Ман просто ку ба ақлом ами Ленин ай худашо 10 сол калона гирифтагӣ буд. Ман нам ранги Ленин ай худум 8 сол калона гирифтагиам. Э, ака, шумо шух буд. Э, ака, шумо марди шух ҳастед. Майлаш, барор ҳаматон, барори суҳбат, ман оҳиста буром. Молодец, Манижа, чунон буро мехонӣ, мегӣ дар синфи аълочӣ синф бошӣ. Ба дипломи сурх тамом кардагӣ мактаба. Гулноз, хушомадӣ. Язна, ма кӣ баробар будианда? На, кати Гулноз ячем будӣ. Поздравляем с днём рождения. Спасибо. Шӯхиҳои зур. Як вақт мега ки Манижаро ма калон кардагим, ма памперс овардагим, шу бо як вақт мега ки ма худам Манижа ду калон гирифтагим. Дидеда? Ки дад разбор надорад. Ҳеч ка нанависеса. Во, 199 лайк шуд. Я лайки дига намерасам. Ҳеч ка нанависа. Ма омадам, ҳама маро гӯш кардисада. Иҷаққа омад. Дӯстони азиз, пагада я торт заказ кардагиам. Ҳаваи ҳози тайёр кардастам. Хай бега суратча, видеошай қаг мемонам. Да влог мепарде? Манижа, язнада чӣ подарка кардӣ? И 5 сол пеш худшо подарка кардагӣ буд. Мешава, худоро шукр соз мега. Ҳавая бугӯ. Салом, зодрӯз муборак, 200 лайк, раҳмат, сабр. 200 шуд ку язна подчо. Язнара ки чӣ подарка кардед, Манижа? Фарзандотон язнара бега влока интизор шавед, мебинед. Я подарки зур кардагӣ муша. Дар пеш гирифтеса дига. Нишон бите, шумо да сюрприз намеша. Ораи вай худаш намедонист, да? Э, занаке, ту худут мада подарка, мада чӣ дар кор подарка? Фарзандотон куҷо дар Манижа хон? Худатон тоқа шиште. Оху ва ё куи вақто эфир мегрезанд. Айган ки шумо худтон гап зада бишинед, мо намеоем. Ай гапзанӣ ё сарошон дар мекунад кӯдакҳои бечораро. Бил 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 када гап зада мегирад. С днём рождения, Анна. Апай чӣ омад куй беши? Во, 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 ҳазор раҳмат. Спасибо большое, огромное спасибо. Ассалому алайкум. Бу ердан нима булабди? Бу ердан зодрӯз. Зодрӯз ҳамаси яхши лайк, лайк қилибту. Вот такой сделай. Лайк бошин. Как-то так. Лайк. Лайк бошин, как-то так. Лайка бошин. Вот так сделай лайка. Э подарки мо занҳо фарзандо метем. Подарка ку? Подарки мо зан фарзанд метем. Ҳамино подарка ку гуфтагист. Эҳ, хонда наметавон. Салом, ман 204 лайк. Анаҳа. Э, гап нест, уже 208 лайк шуд. Узбекиам медонен ми? О, яхши биламан. Чури яхши биласиз? Узбекча яхши биламан. Руси, тоҷикӣ, узбекӣ, англишӣ. Ман мефаҳмам, гап зада наметавонам. Бухон охи, ҳам қинависест я нахондести? Салом, зодрӯз муборак, марди хона садсола шавед, орзуу ҳаваси бачакотона бинед. Ва алайкум ассалом, ҳазор раҳмат. Сара, хуш омадӣ. Э, и эфир ҳозирам тамом нашидай. Оҳо. Ҳоле эфир нав сар шуд ҷои ҷангуш. Ҳар рӯз влоготона тамошо лейф. Лифем. Аку чӣ нависӣ давомшо намедонам. Фирдавс Азизов вай клавиатура чапанаши чӣ хелешид. Лайк босим олинг. Раҳмати калом. Ҳазор раҳмат. Зодрӯз муборак, садсола шавӣ, додар лайка мондум канал Манижа. Қанд зан Манижа. Башқона дар куҷо? Бошқоно дар куҷо? Что происходит, брат? Алиҷон Давлатов, всё нормуль. Буху бугард здесь, только вот так. Сидим, буху бугард кадестем. День рождения, день рождения. Қарм бодом бутема. Не. Бодом. Бухон, ма тур биё гуфтум ки бухон. Салом, зодрӯза иҷа. Ҳо, Самсунг. Бале, бале. Лайкҳоро монед. Бутёвия? Не, наху. Бахли не надо делать. Чаф-чаф делаешь, да? Хай одамон ғали завқшон кунанд. Чӣ нанависодед? Язни зодрӯз муборак, Шаҳзод Муҳаммад. Ҳазор раҳмат. Чафшаф мекарду бихоне ки ба. Бобо чӣ хел мешуд? Маззашам хеле мегӯ, мо хеле мефаҳмем. Хай барои мара ҳам хеле, барои ту бояд маззаи худ дошта. Салом алейк, зодрӯз муборак. Худоҷон умри дарози бо баракат ва хушҳои зиндагиро насиб гардонанд. Язна. Омин, ҳазор раҳмат. Ва алейкум ба салом, хуш омадед. Фатима Саид, хуш омадӣ, дер кардӣ ба фикрам. Не, эфир навсарда ҷои ҷангуш. Охи Манижаҷон, гапошон тамом шидан чи одамора? Э, ами гапи тоҷик мардум тамомӣ надорад. Просто гӯш кардесиям, ку ма чӣ гап мезанам? Я лайк шапак кунед. Я лайкҳоро ҳазор кунед, дӯстони азиз. Ва? Юсуф Қараев. Ҳама шишта торт тамошо каса. Ма як чӣ мегӯм, ма торт намехӯрам. Вообще намедонам барои чӣ. Хай лайка мондам, дарё кардам. Не, ба фикр ми аз надори давом дор. Зодрӯз муборак, табриклаймиз. Дамирбек, спасибо огромный, чисто по-братски. Катта раҳмат бугу. Катта раҳмат, чисто по-братски чӣ хел мешавад узбекӣ? По-братски, по-братски. По-братски. Кӣ омад зодрӯз? Ҳеҷ ки. Хумо шиштем хӯрда. Рангу дафанги. Охи ҳар рӯз торт мепазен, шумо ай буш сер мешинед. О. Вот. Чӣ ту? Ма худам нағз намедидам. Боя бороги нағз намебинам. Шпалқ дедам. Бес. Костюм мегирам. Торт чӣ хелия? Торт бисквитния. Ба фикрам бамаза, я? Бихон. Мавлудатон муборак, садсола шавед, баъд аз он пир шавед. Ҳазор раҳмат. Дилия Фақирова. Ки куҷои парисаи билети харида? Юсуф Қараев, куҷо паридасӣ? Sizlarga ham rahmat kalon. Номуше? Дамирбек. Дамирбек, спасибо большое за поддержку, за лайки. Бодом хӯрда шиштен, мо боям роӣ кунед. Ушу биги. Чапа накунем. Бодоми шуртоқак. Бодоми ширин. Добрый день. Оҳ, зодрӯз будайку. Салом алейк. Созен хубен. Хад садсола шавӣ, баъд аз он пир шавӣ, баъд ҷингу банд шавӣ, баъд пир шавӣ, умри дароз. Баъд бимирӣ. Кӣ мега? Охир менестем. Ҷингу пингу ҳарчи шавӣ. Добрый день. Ҳазор раҳмат. Худо ҳамаро ба ҳамуҷо басона. Юсуф Қараев, билет гирифта бипарем ҳамамон. Куҷо рафтеста? Дар ҳаққи мо ҳам дуо ку кам-кам. Biz Tojikistondamiz. Ҳамхеле? Чӣ неста? Sizlar qayerdasiz? Душанбедан. Тоҷикистон, Душанбедан. Зодрӯз муборак. Баъд аз он ёш шавед. Як одам назор раҳмат. Ҷингу пинг шавед баъд аз он ёш. Дӯстони азиз, касе навом дига лайкор моне. Оҳ, писта. Лайкор 1000 кунед. Писти фархорай. Я подписчик рой када ина. Подписчикои моам. Манижа кати аз на пистара тоқа нах иқа модам рои ка охи машмаш кунем. Охи мода ху мода рои кади. Мода ху монда я апашкай худи фархор бечора рои када. Чаш овардай бо барои мо бо иқа гирифта рои кадай. Апай Раҷаб мо. Апай Раҷаб мо. Кам камоли нависан ёд гирифтеста. Орнекем ном пухтеста буд. Ҳазор раҳмат апа. Пистоне ки аҷоиб. Қурутоб бо авед аҷоибтар. Қурутоб мекунем, қурут. Бале. Пага тар кардам. Дюмоне гадошхӯр шуд чӣ? Пага тар кардам, қурутоб кунем, а? Ҳама каса хуш омадед, ҳама хапай. Чақчақи моро гӯш кадаста. Сок бирез. Сок. Стакан тите. Чӣ сок ай, чӣ намош? Намехом дига? Мултифрута. Мо ҳарду ҳам зодрӯз, ҳам рӯзи тӯймона ҷашн гирифтестем. Барои вай гудукор айҷа ҳай кадигем. Оё намеоям беш? Оё пеш камер намеоям. Авқот чӣ пухтем? И авқот намекунем? Салат накардем ку? Ай одаф салат кардем, ишкен омад. Дуташ туруши дидам, гизала шидем накардем. Ӯ даф воқеи нам я ҳафта пеш ай салатхӯриро мурда будем қариб. Ай салат дар аллергия пайдо кунем. Бухӯред безеб мешавад, бухӯред безеб мешавад. Мехӯрӣ ай салатхӯриро роз шуд. Ва? Зор ку? Ман дар Тоҷикистон мега Қубодиён дун, Конибодом дун. Ба барои чӣ тоҷикӣ гап намезанӣ? Значит, намедону соз. Ӯзбекӣ нависан осонайша. Мен ҳам Тоҷикистондан Хуҷанд, Хуҷанд област мега ку? Ба Хуҷанд, ба куҷо дай Конибодом? Конибодом? Язнаҷон, дар ҳамин рӯзи зодрӯзатон лайк мегӯен? Хай пул чӣ бигӯ? Майли хай пулам партоед меша. Хай имрӯз зодрӯза чиста по-братски ҳамун суперчат навистан бигӯед 100%. Чӣ додам камай ман нав тамом кардам. Охо апай Зарина ҳама ирӯз кор дорам, ҳама кор дай барои наму. Узбек. О бо зур ку ирӯз ҳам зодрӯз ҳам гадафшина аҷоибот ку ҳо худтона нишон тиҳен. Салом ситоиш ва алайкум ба салом хуш омадӣ Аббос. Ҳамин рӯз пури одам буд, рӯзи зодрӯз ҳеҷ ка нест. Ҳоли ҳама дар видео табрик мекунанд. Кӣ мега? Расул номад, Расул чё-то номад. Ки дад кард ин дафъ? Салом дӯстонам, иншоаллоҳ ки хуб ҳастед. Айрана мегам. Тоба ин мардуми фархор нефт куҷо мода оварданд фархор чун намедонам. Беҳтарин суруд. Торт пухтум, крем накардам олӣ. Имрӯз рӯзи мавлуди писарчаи ман ҳам илоҳи ҳама зодрӯздоштагиҳо садсола шаванд. Омин. Омин. Илоҳи бачатон садсола шавад, баъд аз он пир шавад. Ситоиш сози хуби ҷунам ҳамшаҳрӣ мегӯяд. Манижа торт чӣ хел буд? Кадом торт? Ҳамин торти хумон соз? Ки пурсидеста? Апай Зарина. Сурат рой кардо? Намедонам, ман телефони. Телефон зани тайёри, намедонам. Телефон ду чиза мусоб, да? Ба фикрам. Эфир кадес, магар торти хутон гуфтеста. Торти хумон соза. Шумо дар оила чанд нафаред ҳар рӯз зодрӯз ҷашн мегиред? Мо ҳамсоёрам ҷашн гирифтан мегирем. Моро фарқ чи мо на ақлай на тамиз. 29 январ айшӯи манам ҳол як зодрӯзш кунум ку. Ваҳ. Гап нест ку. Салом ситоиш мега. Соз шумо созем? Салом салом ман омадам марҳамат лайк. Раҳмат Ясмина. Ва алайкум ассалом лайкҳоро монед дӯстони. Агар не Ясмина номуда чӣ набудай? Дар китоби Тоҷикистон бояд Яшмина мешидӣ. Салом салом ман омадам марҳамат лайк. Ҷамчаҳо созанд ситоиш мега. Тоҷикистонварга қубтан куб салом. Раҳмат. Хай аймарам ҷашн гиред. Майло чӣ бинед? Салом алейк апаҷон 216 лайка зер кардам. Зодрӯзи язна муборак. Махфӣ набошад чанда дуромадан? 19-да. Республика магазин 19 сола шидан. Хай икон одами дилкушодуш будайда апа. Ҳо. Салом алейк муборак шава рӯзи мавлуд. Раҳмат. Расул пу намедонем куҷои хали рафтай. Алҳамдулилло соз шумо созем мега. Зодрӯз муборак бародарҷон. Худованд умратона дароз кунаду ҳар рӯзатон ҳамин хел бошад. Раҳмат. Ҳама каса хуш омадед як бори дига. Ай шумо пурсем. Салом алейк муборак шавад акаҷон. Ва алейкум ассалом раҳмат. Лайкҳоро монед. Узбекча ҳам гаприм. Узбекча тушунмайман. Короче, не понимаю по-братски, да? Не, понимаю, а разговаривать не могу. Ончо гапралмиман, как-то вот так. О, успед накардам эфира ном пазида будам фатиру қуртов кардам биёед қуртов хӯред. Ана ҳайна ҳайна апаҷонмон омадана ку тоқиша Фаридун мондагӣ буд. Ҳозир айсараш гирифтай. Хуш омади апай Раҷабмо. Ягон авқот намехӯрен шумо апай Манижа? Не, мо донагӣ мехӯрем. Оҳо, успед накардам эфира нонпазӣ доштам. Расул баба хӯрдай. Расула баба хӯрдай. Шаб сообщение дода будум, ҳоли ҷавоб надодай. Значит, чӣ надора? Интернетш тамом шуда бечорака. Фақат торт мехӯрен? Ман намехӯрам вообще торт. Сония дар мактабай. Хорошо, спасибо. Добрый баба хӯрдуш. Расул. Бабай, мама я чӣ хӯрдай? Торт мехӯре? Не. Бир намоз шом хон. Чӣ мехонам? Шом мехонам. Апай Манижа зодрӯзи кияй? Ин 19 боша. Бачатон чени худатон дар чанд солагӣ зан гирифтатан? Ё дугоникан? Ки пурсида? Республика магазин. Республика магазин худо бута ку ҳамин дая миҷак задан мете. Барои аввал ҳамеша худоро бовар ку. Ай меганда насиҳат да. Зодрӯзи шавҳар май айрана. Баба мемра ага не. Расул баба бухӯра бо баба мемурда. Язна я чӣ ғам мети мурдумай гап мети май хандара мега ай ҳамсояорам чашм мегирем. Шумо ҳаматон дар як моҳ таваллуд шудагӣ. Ина ман мегӯм. Ситоиш охир ма гуфтаистам худо бута ку дар як рӯз мете, дар як моҳ мете, дар як сония мете. Ишқил мете ҳамаша дар як миҷа задам. Так что Сония қати Маваш дар як моҳанд. Октябрда. Бо ноябрда ҳеч ки нест, бо декабрда не шавҳарам қати Фаридунай. Бо хай бо мере мере моҳи майда май моҳи июнда Фаризай тамом мо ҳами қодамем. Моҳи август дар ҳамсояи бологимон най? Просто моҳи ноябрда ай додармай, ай хоҳармай ва ёрам табрик карда будам. Бо ай Айни чанд кас зодрӯз дошт, иҷо бо табрик кардем, хиёл кардем оилаи мо ва ё подписчикомона кӯдакошон буданд. Ҳамсояи поёнгимон январда чӣ дора? Чӣ мегӯянд, день рождения. 4 январда бом мегирем. Отравить мешава. Охи ака ҳар рӯз эфиртон медурам, мегӯяд зодрӯз дорем. Ай табрик кунӣ я чӣ ди? Иншаллоҳ ҳар дутон хуша пир шен. Омин ё раббил аламин. Омин. Ҳамсояҳотонам мекунен зодрӯзошон. О. Муборак зодрӯз, раҳмат. Зодрӯз муборак, акай соле 100 сола шавед. Ҳазор раҳмат. Муборак шава, хона биёед. Раҳмат. Худованд ҳамамона тия ҳамавақт хушбахт бошем. Омин. Шӯхӣ мекунем, шавҳари ман ҷода гуфтагиам ку ами ба қариби 43 сола меша, 43 сола шида. 43 солагиша ҷашн гирифтем. Хай, кӯдакои манам ҷашн гиред, мо меоем хонатон. Чанд та дори? 5 та? Ҳар рӯзе ки сиҳат саломат мехезем, и худаш зодрӯза. Ана рост. Апаҷон, як бор худатона нишон тен. Охи ма дар влогҳо мастум ку ҳар рӯзе. Эфир ҳаста ё зирам? Ҳо. Фариза хоҳар ҳар бози ҳаста ёзи давом дорад. Тамом ту фамилия Ҷураева шуд, фаҳмидӣ? Лаҷому дар дасти май. Ису гардондум, ису мери, ису гардондум, ису мери, фаҳмидӣ? Мегӯм, ака дар навбати зодрӯзи шумо дастархон кам мету. Дастархон нормал чӣ? Шефи хона кия? Шефи хона кия охи? Ки мега? Магусам. Нигина Раҳмонова, ва алайкум ассалом. Шумо соз зодрӯзи ҳамсоятонро медонед, ман рӯзи таваллуди шумо намедонам. Манижаҷон, шом гузашт. Бихо шом ту бихон. Шом. Ман берунро нигоҳ карда мехонам. Ту берун нигоҳ накун, фарқ телефон. Берун та нав шом шудеста. Илтимос, апаҷон. Нишон додӣ, ман нигоҳ. Рӯнмоя фарзанд ман нишон медиҳам. Омадам ай магазин, ма ким куҷо рафта омадам, гап нест охта. Апай Манижа овозотона гӯш мекунам, хаёл мекунам гавҳари ёвонӣ акаи Солеҳ ранги бобои мерган. Э паринозе. Э не апа камакакем. Се кӯдак май, ай худ май, ай шавҳарам 5 нафар. Уқа нестем ҷашн бигирен, вазбинтон намеғалта. Не охи, ҳозирашта занакай калонака. Апаҷон, ман дер кардам. Камтарак 2,5 соатак, 2 соату 20 минут. Ҳама каса хуш омадед як бори дигар, дӯстони азиз. Раҳмат барои лайкотон, барои касе подписаться нет, подписаться кунад. Апаҷон, чандуми майда день рождения доштем? 7 майда. Худованд 100 сола шаванд. Ман дар ами ғарибӣ зиқ шида, ами эфир шуморо ждать мекунам, ки кай сар мешавад, тамошо мекунам, хурсанд мешавам. Гап нест, Республика магазин. Тортора пухтӣ шидӣ, апаҷон? Бале, ҳоли оро надодам шунеки. Хуш бошӣ, апай Манижа. Раҳмат. Азиза Спир салом мега, ва алайкум ассалом, хуш омадӣ. Стоп, стоп, хезен, шом баъд меоем, давоми торта мехӯрем. Э апа, аму торта руша усу даҳанмон ог шуд, дами время шаво торт хоб мебинам. Ранги язнат? О язнат хонда биёй, бо ман мерам мехонам. Бо вай мехона ичро. Ва бачаҷони манам Малиҷон 7 май дай. Ай ман 7 май дай зодрӯзам. Тайёритон дида бесе. Насиб боша. 6 моҳ пас. Ситоиш, ту соз дар хоб мебинӣ, ман даже дар хобам намебинам. Апаҷон, чӣ хӯрдеси мазза карда? Бодом. Очам 15 май. Ситоиш, мембури худат торт кунӣ да ҳамин Москва, ма вори бекор да хонаи. Эви апай Манижа, и кӯдаки ма гирён дора ки аму торта гир тем гирья дора. Охо бишава амҷо битемам гирья кадагиёда. Да гирди дастархон апаҷон кати азна тоқаян ҳо. Тоқак шиштем. Ҳозир худам тоқаем рафт агу намозхонӣ, ҳозир меоя бо ма мерам. Ва эфирам букушем меша ба фикрам ки авқот кадан дар корай, торта кадан дар корай. Ягон чиш интересно не ба фикрам. Да аму дастархон нони очагира дидим, дилам суст шид. Созия Пайманижа, хуш омадӣ уми Асмо, куҷо де хеле камнамоӣ? Бачаи марам гирадора ки оча хе торт паз. Салом Узбекистондан. Алайкум салом Ҳалима. Кӯдако куҷодан овозашон намебурояд? Кӯдако дар планшет шиштагианд ӯ хонада. Охи духовка надорум дугонҷон. Охи дар чӣ ку дар сковородка ку? Апа чӣ ба тортхӯрӣ биёед намегӯӣ? Дина гуфтум тортхӯрӣ биёед, пага зодрӯза ҳечи набоша торт дорем, тортхӯрӣ биёед дӯстони азиз. Ина бо мегӯм ки тортхӯрӣ биёед. Кӯдако дар куҷоянд? Кӯдако дар хона. Ассалому алайкум, тӯйтон муборак бошад. Саломат. Ва алайкум ассалом раҳмат. Як бор омадам, рафтум, язнара табрик мошни кардам. Раҳмат агане. Азиза, ту айма отписаться кардӣ мега? Умед 03, зодрӯзи язнатон. Ина Дамирбек мега соли навои омадестагии 2022 муборак ба ҳаматон. Ман хеле мефаҳмам, гап зада наметавонам узбеки Дамирбек. Короче, бур намозто бихон. Чӣ кунам? Охир ман ҳи духовкаи газияи ман дар ҳамин духовка ба худо ҳар як торт мепазам, мебинӣ дам мегирӣ. Дар ҳаққи ҳамад рафта як дуо кунам. Салом, зодрӯз муборак бошад. Исмат Холов, ва алайкум ассалом, азор раҳмат. Дӯстони азиз, касе навом дигар лайкҳоро монед. Апа имрӯз гадафшинаи ҳама каса дар ҳамин рӯз обуна шавомада. Азиза Сибир. Э апаи Манижа, наброян ай эфир. Бовар кун, нав як майдаҳак гапа сар кардем. Даҳаномон гарм шид, бо шумо мекушем шад. Не, Манижа намозхонӣ рафт олӣ. Язнара табрик кунед ай шаҳри Красноярск. Умеда 03. Ҳазор раҳмат. Торта тоқа нахӯр ки қуртакта мегирад. Нигина Раҳмонова. Қуртака гирифт, об мехӯрем, ҳеҷ гап надорад. Акай соле ранги 3 минутда намозта мехонӣ? Гулбаҳор, хай ҳам намозхонӣ чиай? 5 ракат, 3 ракат фарз, 2 ракат суннат мехонӣ шо хай ку. Ҳозираш мустафед нашудем ки 1 соат бихонем охи. Э вой меону мегуфти бихезем айҷо. Уми Асмо на чӣ бояд пис мекунӣ? Эви дугонҷон як бор да торт кардам, бисквитон ранги чопус. Акай соле чӣ хеле дигар саломатиҳо хубай? Умед 03, шукронаи Аллоҳ соз, ай шумо пурсем. Ранги ман мегум 3 минут да. Гулбаҳор охи хай. Ҳамун Рамазонро таробеҳ 20 ракат таробеҳ, 9 ракат намози хуфтан дар ҳамин 20 минут мехондем. Эфиртон кай? Дӯстони азиз, касе наомдига лайкҳоро монед. Раҳмат акаи Солеҳ, шумо дар шаҳри Красноярск будед? Умед 03, о, ман 14 сол дар Красноярск будам. Ай ҳама эфирда эфири шумо зурай акаи Солеҳ. Гулбаҳор хоҳари акаш ҳазор раҳмат, медуред, дастгирӣ мекунед. Хай мо ака ҳаминҷо зимистон дар ҳами гуфту гапо ки тобистон дар Россия мерам, зимистон дар ҳаминҷода кам кам ҳами манижа дастгирӣ мекунам. Оли бо бурам, бо худаш тоқи бо мемонам, ба эфирам намекунам ба фикрам. Торт беҳад хушрӯ омадай буд, маззаш чӣ хел будай? Исмат Холов, маззаш аҷоибот. Дар даруни шаҳр буден ака? Ҳо, дар даруни шаҳр будам. Ай дар улица Шорса, пеши бозори Мави, рынок Злобина мегӯянд ку, бозори Злобина, бозори Мави, ҳоли торговый комплекс шудага. Дар ҳамонҷо будам. Дар бозори Красец кор мекардем, дар взлётка ҳам кор кардагиам, дар Южный база ҳам кор кардагиам, савдо мекардем. Ака зодрӯз муборак, садсола шавем. Муҳайё Саидова, ҳазор раҳмат хоҳари акаш. Саломат бошед. Ҳамин аз суханҳои ширин, я табрикотҳои ширини шумо ай миллион ду болоа. Э ака, ҳамун торта ё бигиред кунеша, и кӯдако гиря доранд, ки ҳамура гир тема. Ситоиш магазин дурай? И имрӯз рӯзи тӯйтонам ҳаст. Хай хушбахт шавен доим апаҷон бо ҳамроҳи язна фарзандон. Фатима Саид, ҳазор раҳмат. Имрӯз три в одном ай, рӯзи тӯймон, рӯзи зодрӯз. Бо имрӯз рафтем хати ЗАГСам гирифтем. Манижара чӣ? Манижара фамилияш аку Ҷураева шуд, дигар дар фамилияи ма гузашт. Ман дар Леви берег зиндагӣ мекунам, дар Октябрьский район. Салом алейкум. День рождения кияй? Зодрӯз муборак. Орзу Назаров. День рождения худум охи. Ситоиш оташ бугу бухара охи. Оташу бугу бухара. Э торти магазини безебай. Акаи Солеҳ, ман шуморо табрик харам ё не? Аёдум буромадак. Магазин ким куҷо рафтум омадум. Ҳо, табрик кардед Гулбаҳор. Акаи Солеҳ, кай меоӣ бо Красноярск? Ман ҳамон вақти ки оилам гузашт, очи ҳами Сония Хатифаридум гузашт, баъди аввал як бор ё ду бор рафтум момаша хабаргирӣ. Дигар фақат дар Москваам. Ҳамин Москва мерам, тобистонда кор мекунам, хай хеле вақт зимистонда месум, бо гашта меом. Ду ҳазору ҳабдаҳ дар ҳамин очи кӯдакҳо гузашт. Баъди аввал худо дурӯғ накунад, як ду бор рафтагиам, тамом. Ака умри дароз, тани сиҳат, хонаи обод орзумандам. Орзуи Назаров, ҳазор раҳмат. Игор Пёрович, П Пероевич. Ма ба омадам. Хуш омадед. Соли навда биёед ситоиш. Дӯстони азиз, лайка як лайк шапак кунед. Очаи Фарикшона ай дунё гузашт соли чанд буд? Акай Солеҳ кадом моҳ буд? Соли чанд сол шуд? 5 сол шуда. Хуш бошед. Игор Пёревич. Барои чи Игор? Тоҷикӣ менависӣ, Игор ном дорӣ. Хай, ҳама каса хуш омадед, дӯстони азиз. Лайкҳоро ду бор монед, лайк 1000 шавад. Ака мебахшед, зани шумо гузаштагиан? Зани русим о. Хазайн монда Красноярск. Мега ки кӯдакҳоро биёр хабаргирӣ. Ҳабибулло Шоев. Кӯдакҳоро биёрам хабаргирӣ? Момашон. Намегам момашон ки биёр хабаргирӣ. Не, ваям бечора, ҳам фақат як рӯз пас, ду рӯз пас ҳам телефон қити гап мезанад, тамом. Ҳозирам эфир рафтеста Сония Сиямуродова. Ҳо, акай Солеҳ насиб боша омаданиюм ба қарибӣ даъват мекунам шуморо, ягон ҷо мешинем. Умед 03 майла гап нест, иншолло биёед хона охи. Ин мо агар бирем магарам як самолёт заказ кунем. И кӯдакҳо ҳамин хел хулиган. Офир дак телефона гирифта. Ай пеши худаш монда инома. Аҳа. Э машолло муборак боша ҳамаш. Раҳмат. Апаҷон мома ганда мада маъқул апаи Манижа. Чӯба гузаштан зани руситон ягон касал шуданд ё воқеан нохуш? Касали рак шуданд. Биқа. Хуш омадед дӯстони азиз як бори дигар. Ҷамъбаст мекунем? Ҷамъбастам кунем меша, ҳам хӯрок тайёр кардан дар кор, ҳам влога партофтан дар кор, шутоби тамошо кунанд, бибинанд ма чӣ подарка кардум та. Ма да ҳеҷ подарка накардина. Ма ба тура подаркам. Ма да худут подаркам. Хай, ту да маро подарка. Дарина торт тайёр шуд ё ҳолиам давом дорад? Ҳамиҷа дар як рӯз 3 бор ба сармон меоянд ҳамсоя. Э дугонаҷон, ҳамаро мебаранд, аммо самолёт ситоишо. Мода русне мегӯяд язна. Модарам рус намедонам чӣ хел менависам. Ҳабибулло Шоева хеле ҳаволои хел наменависӣ, чӯи хел менависӣ, ҳарфото дига хел дига хел менависӣ. Калкуляторат вайрон шуда, чӣ дай мара бухонед. Ки гуфтеста? Игор. Охир рафиқ мардак телефона гирифта буд, ай пеши худаш монда инома хондем та. Э не, накнем. Шаб шудагист ҷотон. О, мон иқа гап занем апай Манижа. Апай Манижа тортшон худаш подарка ҳай. Ма ира подарка кардагим охи. Бо подарка кардем, имаду подарка накард. Хуб кардам. Майли хай апаҷон, ман дар паноҳи Аллоҳ бошед. Ман ҳам айпаи корам шам. Майлиш хай хоҳарҷон, давом дора пари. Ман поли бадтар подарка мекунам. Бу 29 таём тамом шуд, 30 подарка мекунӣ. Ҳоли то 29 то соат 12:29. Ҳоли влога мепартом. Воқеи подарки ма дар влог туғрӣ намекунад подаркаи ман. Апай Манижа ҳаддиш беҳтарин подарка якаҷон. Як рӯзод рӯзи кӣ буд апай Манижа як торти сеэтажа карда буден, ай ҳамсоя буд. Ҳо, ҳамин гапи хуш занан подарка. Ҳо, Сумая нест ирӯз намега ки рӯи язнама нишон те. Ӯ шав то рӯза ба гапҳои ҳамун Сумаяву язна мурдумай хандараҳо. Молодец, беҳтарин зану шавар. Худо ҳама вақт хушбахт бошед. Мурдумай корае Дар ҳамин рӯзи эфир бекор нашидам. Кӯдако омаданд? Ҳо. Язнам шав падаркара мекунад апай Манижа. Телефонам мушкил пайдо карда. Пага телефон мехарам. Апай Манижаҷон баъди Чӣ бе настроение? Чӣ? Ҳама нормально? Ҳама дулай? Ситоиш эфири Эван бандаи будро ҳозир. Салом, ман наомадам. ВВО хуш омадӣ. Анака ҳама каса хуш омадед. Буро чӣ тайёр ку? Чӣ ном дорад? Бурён мекунам ша. Бурён кохи? Бурён. Биё худат бикун. Э, биё ғам чизам. Дастҳои худат ба маза. Тамом ту ҷураева шудӣ, тамом. Ҷураева шудум гунаҳгорум. Ай, тини ман кор мекунӣ. Охи чӣ хел будро? Хуш омадед. Апай Манижа баъди коротон нашудан бо эфир кунед. Во бача. Мо медонем соатҳои 12 коромоно мешем. Ман намефаҳмам. Имрӯз кор накунед апаҷон, шумо арӯсен ку? Аҳа, қаври арӯс кандагӣ айсари. Айсари хастагим нашиштам. Ифтона мебинам, тоқатам намета. Апая савол ҳамсоятон кати рафтомад доред? Не. Салом алейкум, тамом. Ҳамия ҳамсоя рӯпарӯмон кати ягон чӣ бикунем метем, ҳамхеле тамом. Апам кор нафармен имрӯз язна. Апам кор нафармен имрӯз. Ситоиш Эван банд бинавис мебрӯя эфирош. Чӣ гапа уҷида? Майла хай апаҷон, я чӣ хандидум дар шумо зурен ҳардид. Раҳмат. Салом, инҷа боз зодрӯзи кӣ бошад Манижахон? Алиса, мо ай ҳамин зимистон ки сар шид зодрӯз дорем. Зодрӯзи язнатона ирӯз. Алиса. Мо хеле мекунем барои вай зодрӯз дар назартон бисёр метавон. Як рӯз тайёрӣ ба зодрӯз, як рӯз зодрӯз, як рӯз баъди зодрӯз. Нахони болегон чӣ? Набарод, апаи Манижа, имрӯз як рӯзи арӯситона бояд як ҳафтара нашида дар замин. Набарод. Ҳар рӯз хонаи шумо ҷашн гӯем. Ҳо. Нокун? Файда мехонам. Сар киди эфир дар ҷашн мехонам, тараққис мекунам. Маст ша бача. Эфир ҳолиам давом дора. Ҳо. Нам 2:30 соат шудай. Дига апай Манижара хушаш ната коркунӣ мега дастҳои ту ба маза. Не, ростӣ ба маза тайёр мекунӣ охи. Туй сар. Нахон ки ман мерам ай роста. Эмоне накшен эфиртона. Худоро шукр. Иштиёт гӯяя. Наборамаш мо хуб дигам. Апай Манижа як нахон ки ман мерам ай ростина. На, даҳономон гарм шуд. Бале, як чи рақс кардестам. Анор. Нахон густам. Ой. Ман боход. Эй, ҳамат мегрезед меред. Ма шумо дига ҷо меом. Бе бухонӣ я баъди гаррен мехонам. Ана падарки ма баъди ошиқӣ. Не, раҳмат. Қабул шуд. Анор. Нажадам, а? Фариза. Анор. Нахон мегӯ. Гитаро тарошу мекунам. Ман рӯз зодрӯз шад. Язнаи мо ҳама кораи чӣ? Бонг бухона, иқа меҳрубони чаш нараса. Апаҷони Язна ранги шавҳари ма суруд месарояд ку ятта бухона. Не, намехонем. Намусай охи нами. Чӣ да намемонем бухона пурмен. Ай қурған омадам, Душанбе мерам. Як чи шух Ай будаги. қурған омадам. Я суруди мезанем. Даҳанам мебақ медихи. Нахон. Як бора клип Ҷураева шудум, гуфти дига тамом акун. Даҳанман мехӯрам. Хай бибин, хеле оҳиста оҳиста. Ай калабон. Ман мерам. Хай шид шид, тамом биё бихон. Сар кардӣ, ман мерам арӯсӣ. Ма гирехтам, меги на. Гирехтан ама. Як кас гирехт. Биё ёр омадам, кати ёр мерам, беёр омадам. Накунен шапаҷон, бухона. Ин ҳамин намозу даҳан махкам ҷуда. Оҳ, касе занг зад. Ки аст? Салом барапа. Ки аст салом барапа? Алло? Ва алайкум ассалом. Нағзес? Аҳо. Меша, шумо нағзес созед? Ҳозирам рафтеста. Аҳа. Бисёр гап мезанед? Не, гап занед. Не, овозои ман меравад, шумо намерад. Аммо тухмота лат бизан ҳамаша. Чанд та тухм дорӣ? Чи я 15 таша хеле лат бизан ба шакар. Лат бизан, ба камтарак равғананду орданду хеле буко бупазон, баъд омо чӣ мондагӣ боқӣ мондаша дар чиёш биша. Торт тайёр. Баъд баландиша нигоҳ кун, чанд қад падиё метиҳад. Ҳам я леста брез дам агар баъд тақсим мекуниша. Малиш хайрпаҷон, бо ман эфир дорам. Май. Саломат бош. Хуш омадед дӯстони азиз як бори дигар. Ҷураева шиди гандача шиди Манижа. Ака хита боби барфӣ мекардӣ, апи Манижара Снегурочка хонен мега. На проверку. Игора. Монем бухонад то пагара ҷавониша ба ёд биёрад. Чӣ гуфтеста бошад? Дугонаҷон чӣ бинависам? Мероя эфир гуфтагито ма шунавидам. Язна бухон, монени хона язна. Бухон, ма рафтем. Кем бихонад? Дурагой. Як, ду, се, рафтед. Поздравляем. С праздником. Праздником тебя, родной. Ты какой красивый. Славный. Славный молодой. Молодец, ами чуҷои ман чонча кунам чона. Ана, ё шер аз ёд кардам. Красавицаи ман хушро аз ёд кунед. Хушро аз ёд кунед, бо мехонем. Монениш ганда, монениш хона хондан гира язнамон. Ита духтари ганда нашав Манижа бону. Имрӯз рӯзи хурсандӣ. Чия? Бухон рақс кунам. Бухон. Ситоиш Эван банд бинавис мероя овозои язнам Гули будай. Гурғули будай. Ғулғули. Даҳани маро ҷихидӣ истода охи ғулғули. Ғулғули омадам. Хай нахон боши, инро намехонам. Бо қаҳр ноз накун ранги Шрек бори. Одам чанд хмон? Мон хоне аз на шумо рақс кунетон. Шӯхӣ кардам. Одам 65 кам нашисай. 65 кам нашисай. Дӯстони азиз, ҳамин лайкҳоро ҳазор накардед, а охирш. Чӣ нависте? Ё як гуфтесиям намеёванд. А эфир бромадания намеёванд одаме ки бо брояну эфир бромад. Хайнам хел дӯстони азиз, байхони намондумша. Бишаем санде буху. Бухур. Чанқе мехӯри буху бугу бояд нахон бугу. Ак просто ма зур мехондум, ма просто байдои индискиро бисёр мехонам. Хоне ки лайка мегирам, ина Ҷамшед Тағоев. Тағоев гуфте. Манижа ман мегӯм ранги ҳамин торт биёяд. Дуюм боро лайк зер кунам, лайк ка гирифтагӣ мегӣ. Ду бор зер кунӣ, як бор зер кунӣ мемонӣ, дуюм боро зер кардӣ мегирӣ. Апай Манижа монем бухона язна Оха ман мегрезед меред як бораги. Дига намеяд эфирба. Овози, и овози я таъсир куна ку. Ма просто от души вақте от души мехонам ку. Чисто от души мехонам. Ту вақтҳои маро гӯш кардӣ, давраи ҷавонӣ ман индиски мехондум. Эри пери фери. Ҳиндиё айма ёд гирифтаган байда, фаҳмидӣ? Зодрӯз ҳолям ҳо рафтестай. Ҳиндиё ай ёд гирифтагӣ будиян. Хай намихел. Шаҳруххан, Мисхун Чакраборти ва ё ҳамааш шогирдои ман. Апаҷон, як чиз зур калони хона шумо будаин. Гап гапи шумо будаё. Шӯхӣ кардест, агар и бухонам маро гӯш намекунад. Иҷа панҷсолагӣ якҷоягимон муборак мерсӣ. Че? Иҷода. Реклама мекард. Хуш омадед ҳама каса. Шавен рӯзи зодрӯз боз ҳам муборак. Обуна шавед дар пай Зарина, дӯстони азиз. Зарина закрепит Э вой мурдамай кофтара. Ая ҳамиҷа наравхе гиҷо мерай. Худованд ҳамеша хушбахт шавед. Апай Манижа язнамон гир хона мо оши палав хӯрӣ биёем Москва. Язнатонро бигирам бирам ош палав хӯрӣ гап нестай. Гап зан хӯрӣ. Дӯстони азиз, касе ки дар ми апай Зарина обуна нестед, омада обуна шавед. Ҳар як видео мепартоям, аш ошиқия, ай тей дил ошиқия. И хоҳари ма касе Ҳоҷи Мирзо. Я пам шиқ ошиқи сахт ай ҳозида. Салом, як торт рӯзи 31 кунед, апа чанд сум мешавад 2 кило? Куҷо бурдан дар корай, чӣ хел кардан дар корай? 31 ду метонем? Короче, нем торта мо мемонем, 31 ду мехӯрем. Мехӯранд, ман намехӯрам. Ай уҷа ош хӯрӣ меоянд, ай уҷа ай уда сум шароӣ ку, ҳамуҷа я ош кунам бихӯрам, осон намеравад. Чанд сол шумо чанд сол шуд шумо бо Язна зиндагӣ доред? 5 сол. Ин ҳамин рӯз 5 соли ровна. 5 сол шуд якҷояем. Як солуш набуд. Як солуш дар Россия. 2 солуш набуд. 3 сол дар Россия якҷоя будем. Як солуш ман худам тоқа дар Россия будам. Бо як соли дигараш аҷоиб не. Хумон мегирем ай пеши хонатон. Худтон бигиред 150 ҳамун чӣ? Агар дар Россия бошӣ, ха ҳамун 150 сум охе. Бе коробка боша агар. 150 сомон. 2 кило хаи қакай вай калоне. Салом алейк ва алейкум басалом. Жид ради детей хуш омадӣ. Салом. Беҳтарин Худованд ҳамеша бо ҳам бошед. Омин. Лайкҳоро монед Як дӯстон. солша минус кунен 4 сол. Як сол якҷоя будем. Анами карантин шид ку. Коронавирус. Коронавирус зада. Ҳеҷ ҷо нарафту ки фақат дар як ҷо будем. Ҷанг, ҷанҷол. Хай чӣ халай охи? Зиндагӣ чӣ халай охи? Ассалому алайкум апаҷон, Худованд язнара 100 сола кунад. Язнара 500 сола кунад. Омин. Ва Ситоиш 500 солае ки пири қартанг шавӣ, ҳеҷ ка тараф нигоҳ накунӣ, агар дам 50 сол зиндагӣ кунӣ, қатъи нахел 4-5 зан. Қатъи манижа зиндагӣ кунӣ бас. Ай Муҳаммад Шариф, ҳолиам неми эфир мо рафтест, ай мо гав мезанем, гап тамом намеша. 100 сола шавед, баъд аз он пир шавед. Ай апай Манижа ҳаст, нигоҳ мекунад. Воҳ! Ба ям 500 сола шава, воҳ! 500 сол и мара ганят карда бугарда. На байсхоним мемон, на як чунин. Эҳсон офисал ссылка мон як касе обуна нест, дӯстони азиз, обуна шавед ба якдигаре, нигоҳ накунед, якта обуна шавед. Ушта зангула мера, бо уш меояд, аз шумо мешавам, хеле хай якдигарта дастгирӣ кунед. Мо ҳам вақтишда ҳам хеле кардагием. Э, не, апай Манижа, 600 сол куна. Воҳ, не. Мо 600 сола, шумо 500. Воҳ, мо 100 сол дига наместем. 100 сол дига. 85 сол дига ман наместам. Хай, ба яс шуй дига мекунӣ охе. Воҳ. 500 сол ки нашуд. Мани ягон кас намебанд. Наберам мара мегирим. Бас ая, 7 минути дигам кунем, 3 соати роҳ мешавад. Ой, механдам, механдам, ягон кор карда наметавонам. Наберам аҷаб бигирам. Асташи чӣ коре кардагӣ? Будум хел. Бухоне аха. Ситоиш чо кардӣ ҷон? Иқи боша фақат ай дастархон вафлӣ мехӯрад. Забони арабӣ, айран, ай қурғани зиқ будам, хеле хурсанд шудам. Дили апай Манижа сус шуди тари гапонда. Эви наёфтум, охи мурдум, кофтариқа кофтум, кофтум, наёфтум бо эфир апай Манижа. Салом, ҳонор тамошо карда омадӣ? Худованд шуморо ака 100 сол, 100 сол буровардест як. Э, шумо дар неки гап набуд. 5 минути дигам на. 5 минути дига тоқат кун, баъди эфир ба бухӯрем чанд. Ҳамин маҳваш соли нави ки домад. Хеле хандида будам. Мега ки оча бобои ман шабакаши гум кард гуфт. Ай дига буханд. Хандаи бисёр кардем, оқибаташ ба хайр биёрад. Омин. Иншолло ки оқибаташ ба хайра. Ман бисёр механдам, хеле бе ман бисёр механдам. Он хандаое ки ман дар видео мекунам, ба ҳеҷ нест. Ман я механдам, чора соат механдам. Шукр, ҳамаш соз. Ҳамун ханда, ханда хуба. Ҳамун гирья мекунӣ, дилат сабук меша ку, ханда мекунӣ, дилат сабук меша. Охи мега 700 сола шавӣ, яташ мега 600 сола шавӣ. Болотара бихор. Апай Манижа, хай ҳар дуто 800 сола кина, на шумо хафа, на миясна. Ничья шид. О, ана, ана, анам хайр шавад. Мамаш омада қинимка сока гирифт. Чӣ бигирам? Зодрӯз муборак, акаҷон. Зулфия Азамова. 100 сола шави, илоҳим. Омин. Инам хел хай 100 сола. Ҳазор раҳмат. Хай, дӯстони азиз, бахшиш. Худои хандати, астағфирулло гӯяд, апаҷон, иқа намехандӣ. Хандаам дуруст инсонро табобат мекунад. Ё рост мегӣ. Худо ҳам ханда Апай Манижа, кишти май хандара, бобои барфӣ шабкашон карда. Охир омад ба гуфта ки оча гуфта чи ирӯз гуфтум, хай бобои барфӣ чӣ додактона, гуфтум, ба гуфта ки я пични толо гуфт. Баъд хандидум, хандидум, ба гуфтум ки аха, чӣ хел бобои барфӣ изо накашид, я пичин додактона. Ба гуфт, ба фаҳмида омадам ки маълимашон дода буда. Хай, ба гуфта ки шиштагӣ будем, гуфт, бобои барфӣ дер кард, ба яке шавқаша гум кард. Гуфтум, вай чӣ хел бобои барфӣ буда, гудако фаҳмиданд. Як вақто мо фикр мекардем ки бобои барфӣ осмон меояд, гудако фаҳмиданд ки ягон маълим шуда. Дига биханд, биханд. Хай, паноҳи ҳаматон бар Худо, ҳамеша ҳамин хел бошед хурсанд. Апа, ака, ман рафтам. Хуш омадӣ, Айрана. Худованд дар лабонатон ханда ҳувайдо гардад, омин. Саломат бошӣ, Манижаҷон. Нагетси пухта хӯрдем? Э не, оли нахастем. Амазон ка эви дугонаҷон, куҷо мерӣ? Гап нест, ман наёфтум вай эфиртона. Ҳайрат ришоша. Хайрат ришоша гум накарда. Бо маҳвае фариза гуфта ки оча ҳамон сурат дида, бобои барфӣ гуфта, инҷо мӯҳои чор ништост. Бабай барфӣ. Бабай. Бабай барфӣ. Эфири дигари бо уҷа бисёрием. Ситоиш, ҳамуро ссылка ша биёр, охо ҳамҷо биёя, ключ битем, та ссылка ша биёри, бирава, ма эфира мекушам. Соня фари кӯдако ҷода наметавон, манижа да ӯ хона намай. Салом, и чӣ ҷашн боша? Ибодат мавлуд ҳозир бес, ман роид мекунам. Ситоиш бес, амиҷа айран ключ додум, та ҳамиҷа биёр, бумон буд, рой бурава. Охи ҳолиам авқот накардем. Э, авқот 6 секунда мекунем, ва ҳеч несте, мекунем, насиб бошаву. Просто шумо чахчах карда истодем ҳамиҷа. 700 сола кардед, 800 сола кардед мона. Кадоме эфир дора, ҳеҷ кас нест. Апай Манижа, зодрӯз муборак. Шефи хона навистӣ, хӯрмаи зодрӯзи хитай. Ва шефи хона яй ҷураи фикрни ҳамиҷа истодагия наҷунбидам. Хай, паноҳи Худо, барори кор бори ҳама мардуми эфир муваффақ бошед. Намакасан, хуш омадӣ, апаҷон Мовира. Биё, ма букушум, ҳайр буқа, зарядтой телефономон тамом шуд. Дӯстони азиз, хай, зарядтоам уже ай 20 поён гузашт. Хонатон дар куҷое? Мо дар раҳем. Хайр, паноҳи Кие ки омаса? Хонор, Хонор. Хонамо да Мардон. Имшав язнара ранги кулак нигоҳш кунен. Имрӯз рӯзи язнай. Худо ҳама вақт ҳамин хел хушҳол бошен. Рам э, апай Манижа, ҳар рӯз эфир кунен, бовар кунен, хеле зиқмон мерояд. Охи ҳар рӯз ба гудакора Хол маҷбурем авқот надиҳем. Насиб. И қатор рӯй кун бихӯрем. Ки гуфта? Зулфия Азамҷонова. Дар куҷоед? Ҳамин торта рӯй кунам то на. Агар ҳамин торт ози ягон кас дидем, аниқ соли нав дума торт. Ина. Худоро шукр. Ба хӯрдагӣ язнатон. И пичоқҳои и пичоқҳоро нисфш ма хӯрдам, нисфш соле. Худоро шукр, ина қабатҳои торт. Ина мевагиё. Сумая омадӣ, нагуфтӣ, ки рӯи язнама нишон де. А Сумая, Сумая ку? Марам бихон, хон немҷа. Дар ғарибӣ ҳамаи шуморо интизорем. Раҳмат, Москва даем, апаҷон. Охи немҷида мешиди, давида меомадия. Хай, майлаш, ина мекушам. 3 соату 1 минут шуд. Ма як минути дига зиёд истодам. Ҳоли соат нав 6 шудаю. Ситоиш, ина мира навис, мероям мелодифа. Охи, ҳаминро бира, ссылка ша биёр, айран. Ман ключ додам та ки ссылка ша биёри. Хай, апаҷон, худо нигаҳдор. Майлаш. Дӯстони азиз, ин ҳами боло ссылка и Зарина закрепить кардага, ҳаминҷо бидуроен, ин ҳами ссылка да подписаться кунед. Бисёр шеърову байдову ғазалҳои зур мемонад. Накушед эфиртона. Охи, я 3 соат шид, ҳама чорборӣ, панҷборӣ омад. Я авқот кадан дар кора. Инами аму каналай. Ё ёвониян чи? Не, модел ё ёвониян чи? Моҳ Саидов ҳам наздики ёвонем. Ёвониё чи чӣ нестанд? Торта дидум, дилам кашид. Манижаҷон, саломат бошӣ, раҳмат. Раҳмат, акаи Соле, саломат бошӣ. Хай, саломат бошӣ. Зарина, ҳамин рӯз дар влог, пешаи влог, ҳамин канал чи? Во, бобои барфӣ. Бобои барфӣ, э ҳе, салом. Куштам, майлаш. Хай, дӯстони азиз, ози накушам, бо як соати дига гап мезанам. Камушта.